ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборо мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонад. дар иртибот ба ҷашни рӯзи истиқлоли давлатӣ аз номи роҳбарони шарикони байналмилалии кишвари мо унвони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон паёмҳо ва барқияҳои шодбошӣ ворид гардиданд, ки дар онҳо бо арзи ғояти эҳтиром ба сарвари давлати мо ва таманниёти нек ба мардуми Тоҷикистон аз ҷумла навишта шудааст. ҷаноби оқои Эмомалӣ Раҳмон, президенти муҳтарами ҷумҳурии Тоҷикистон, табрикоти самимонаамро ба муносибати фарорасидани солгарди истиқлоли кишвари дӯст, бародар ва ҳамзабони ҷумҳурии Тоҷикистон пазиро бошед. густариши муносибатҳо ва ҳамкорӣ бо кишварҳои минтақа бахусус ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷойгоҳи аввали сиёсати хориҷии давлати чаҳордаҳуми ҷумҳурии исломии Эрон қарор дорад ва итминон дорам, ки равобити асосёфта бар эҳтироми мутақобил ба нафъи мардуми ду кишвар беш аз гузашта тақвияту густариш хоҳад ёфт. аз худованди мутаол саломатӣ ва муваффақияти ҷаноби олӣ ва тадовуми рушд ва пешрафти мардуми азизи ҷумҳурии Тоҷикистонро орзумандам. Масъуд Пизишкиён, президенти ҷумҳурии исломии Эрон. муҳтарам президент, дӯсти азизам, ба муносибати рӯзи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ ва мардуми дӯсти Тоҷикистонро шахсан аз номи худам ва аз номи миллатам аз таҳти дил муборакбод мегӯям. муносибатҳои мустаҳками ду кишвар бар пояи пайвандҳои таърихӣ ва фарҳангӣ байни мардумонамон асос ёфтанд ва мо Тоҷикистонро ҳамчун дӯсти дерина ва шарики муҳим дар Осиёи марказӣ мешуморем. бар он боварам, ки равобити наздик ва дӯстонаи байни ду кишвар, ки аз арзишҳои муштарак нерӯ мегиранд, бо талошҳои якҷоя боз ҳам равнақ ёфта, самту паҳлӯҳои навро фаро хоҳанд гирифт. бо истифода аз фурсат беҳтарин таманниёти хешро барои тансиятиву шодкомии ҷаноби олӣ ва беҳбудиву осудаҳолии мардуми Тоҷикистон ирсол менамоям. Раҷаб Таyyib Эрдоған, президенти ҷумҳурии Туркия. ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, боиси камоли сарфарозӣ ва хушҳолии инҷониб аст, ки ба ҷаноби олӣ табрикоти самимона ва беҳтарин таманниётро ба муносибати рӯзи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон арз намоям. ба шумо ҷаноби олӣ саломатии бардавом ва саодатмандӣ, ба ҳукумат ва мардуми дӯсти ҷумҳурии Тоҷикистон пешрафти минбаъда ва шукуфоӣ хоҳонам. лутфан табрикоти самимона ва қадрдонии моро бипазиред. шайх Муҳаммад бин Зайд ал-Наҳён, президенти Амороти Муттаҳидаи Араб. ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, мехоҳам ба ҷаноби олӣ ва мардуми дӯсти Тоҷикистон дуруди самимӣ ва орзуҳои неки худро ба муносибати ҷашни рӯзи истиқлолияти давлатӣ расонам. миср муносибатҳои ҳасанаи худро бо Тоҷикистон, ки дар тӯли солҳо густариш ёфтанд, хеле қадр мекунад. боварии комил дорам, ки мо метавонем тавассути кори муштарак ҳамоҳангии доимии худро боз ҳам тақвият бахшем ва робитаҳои дуҷонибаро ба сатҳи нави ҳамкорӣ мутақобилан судманд дар соҳаҳои гуногун ба нафъи кишварҳоямон бардорем. аз ин фурсат истифода бурда ба ҷаноби олӣ саломатӣ, хушбахтию муваффақиятҳои бардавом ва ба мардуми дӯсти тоҷик пешрафту шукуфоии минбаъда орзу менамоям. Абдулфатоҳ ас-Сисӣ, президенти ҷумҳурии Арабии Миср. ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, бо камоли хушнудӣ аз номи шӯрои федералии Швейтсария ва мардуми Швейтсария ба шумо ва шаҳрвандони Тоҷикистон табрикоти гарму самимии худро ба муносибати рӯзи истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам.
من اینچنین آرزوهای بهترینم را برای آینده موفق کشور شما و شهروندان آن ارسال می نمایم. احترام به حقوق بین المللی، حقوق انسان و پرینسیپ های عمومی بشری که در آیین‌نامه سازمان ملل متحد ثبت شدند، بهترین قطب نمای ما در تلاش به سوی جهانی سرشار صلح و شکوفایی باقی میماند. من از آن خوشنودم که دو کشور ما چنین مناسبت های نیک را ادامه میدهند و باور دارم که ما میتوانیم در سالهای آینده نیز آن را رشد دهیم و عمیق‌تر گردانیم. شویتساریا همکاری را در نهادهای مالیوی برتن وودز قطع می کند و از مقامات تاجیکستان برای برگزاری جلسه حوزه های انتخاباتی در ماه ایول سال جاری در شهر دوشنبه اظهار سپاس می نماید. من اینچنین می خواهم به شما برای پیام شادباشیتان به مناسبت روز ملی شویتساریا منتداری بیان کنم. خواهشمندم جناب عالی تجدید غایت احترام مرا بپذیرید. خانم ویولا امخرت، پرزیدنت کنفدراسیای شویتساریا. محترم جناب پرزیدنت، از نام شهروندان جمهوری سربیا و شخصا از نام خودم با بهترین تمنیات شکوفایی به کشور شما و نیکو احوالی شهروندان آن به شما تبریکات صمیمی خود را به افتخار روز استقلال جمهوری تاجیکستان ارسال می نمایم. باور دارم که در تکیه به مناسبت‌های عنعنوی دوستانه ما بر رشد من بعده همکاری دوجانبه میان جمهوری سربیا و جمهوری تاجیکستان در همه ساحه‌های مورد توجه طرفین مساعدت خواهیم کرد. این فرصت را غنیمت شمرده برای دستگیری اصولی نگاه داشتن صاحب اختیاری و تمامیت ارضی جمهوری سربیا از جانب جمهوری تاجیکستان که بیانگر جانبداری کشور شما از اصولهای اساسی حقوق بین المللی و مناسبت‌های صمیمانه میان دو کشور ما می باشند اظهار سپاس می نمایم. محترم جناب پرزیدنت، اظهار احترام خاصه مرا بپذیرید. پرزیدنت جمهوری سربیا الکساندر ووچیچ. با مناسبت جشن 33مین سالگرد اعلان صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان میخواهم به مردم تاجیک و شخصا به شما با تبریکات و مبارکبادی و تمنیات صلح و امانی مراجعت نمایم. باور دارم که مناسبت های رومانیا و تاجیکستان من بعد هم به منفعت عمومی مردمان ما رشد خواهند کرد. شما را اینچنین اطمینان میبخشم که رومانیا رشد همکاری اتحاد اروپا و جمهوری تاجیکستان را به مقصد مساعدت بر رشد استوار توسعه لایحه‌های مورد توجه طرفین در ساحه کمیونیکاسیا و تحکیم ثبات منطقوی کاملا جانبداری می‌نماید. خواهشمندم جناب پرزیدنت اظهار غایت احترام مرا قبول فرمایید. پرزیدنت رومانیا کلاوس ورنر یوهانیس. جناب عالی امامعلی رحمان، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، در حالی که جمهوری تاجیکستان 33مین سالگرد استقلالیت خود را تجلیل می‌کند، افتخارمندم که تبریکات صمیمی خود را به شما و مردم تاجیکستان اظهار نمایم. نقش راهبری شما جناب عالی در تشکل آینده امیدبخش، آینده‌ای که در آن آرمان و آرزوهای مردم تاجیکستان زیر وحدت و همبستگی شکوفان است، سرنوشت ساز میباشد. در این روز فرح بخش میخواهم از رشته های دوستی و همکاری که دو ملت را متحد میسازم اظهار قناعتمندی نمایم. بگذار این رابطه ها من بعد هم جهت مساعدت به تقویت همبستگی مردمانمان و منفعت های مشترک آنها گسترش یابند. اجازه دهید اینچنین به جناب عالی سلامتی بر دوام و به مردم جمهوری تاجیکستان رشد و شکوفایی همیشگی تمنا نمایم. لطفاً جناب عالی احترام عالی مرا قبول کنید. اعلیحضرت سلطان ابراهیم پادشاه مالزیا. جناب عالی امامعلی رحمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با استفاده از فرصت به مناسبت روز استقلالیت جمهوری تاجیکستان به جناب عالی تبریکات صمیمی و آرزوهای بهترین خود را ابراز نموده به شما سلامتی بر دوام و به مردم جمهوری تاجیکستان پیشرفت و شکوفایی تمنا دارم. در دوام 13 ساله اخیر مناسبت‌های دوستانه تایلند و جمهوری تاجیکستان با داشتن زمینه قوی واقعی مخصوصاً در همکاری اقتصادی تقویت یافتند.
اطمینان کامل دارم که با دستگیری جناب عالی و عهدهداری‌های متقابله ما ساحه‌های گوناگون همکاری از جمله مبادله تجارتی، سرمایه‌گذاری و تکنیکی را به منفعت بیشتر کشورها و خلق‌هایمان باز هم توسعه و عمیق‌تر خواهیم داد. پادشاه شاهیگری تایلند ماها واجیرالونکورن. барқиҳои табрикӣ ҳамчунин аз номи генерал-губернатори Канада хонум Мери Мей Саймон, султони Бруней Дарусалом Ҳасанал Байлқиаҳ, президенти Алҷазоир Абдулмаҷид Теббун, президенти давлати Фаластин Маҳмуд Аббос, капитан регентҳо яъне роҳбарони ҷумҳурии Сан-Марино Александро Росси ва Милена Гасперони, نایب پرزیدنت معاون سروزیر راهبر دستگاه پرزیدنتی امارات متحده عرب شیخ منصور بن زاید آل نهیان، دبیر کلی اتحاد اقتصادی اوراسیا بکیجان سنگینتایف وارد گردیدند. واردشوی پیام و برخیه‌های شادباشی به نام پیشوای ملت ادامه دارد. 8 سентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ашт ташриф оварда дар деҳоти Ошоба бо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рахшона ки парвариши моҳиро ба роҳ мондааст шинос шуданд. 8 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ашт ташриф оварда дар деҳоти Ошоба бо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рахшона ки парвариши моҳиро дар ҳавзҳои суперинтенсивӣ ба роҳ мондааст шинос шуданд. гуфта шуд ки аз соли 2018 инҷониб дар деҳоти Ошобаи ноҳияи Ашт бо таваҷҷӯҳ ба дастгириҳои ҳукумати кишвар хусусан пешниҳоди имтиёз ва сабукиҳо муассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рахшона дар масоҳати зиёда аз 70 гектар заминҳои ғайри кишоварзӣ 22 ҳавзи парвариши моҳӣ ташкил намуданд. ҳоло дар ин ҳавзҳо зиёда аз 300 000 моҳӣ ба монанди амури сафед, пешонапаҳн ва зағорамоҳӣ парвариш меёбад. این تدبیر از اقدام‌های مهم در سمت عملی‌شوی برنامه دولتی رشد ساحه ماهی‌پروری حساب یافته برای تامین امنیت عضوقواری و فراوانی بازار داخلی با محصولات خودی مساعدت می‌کند. خواجگیداران جمعیت با مقصد رشد ساحه و تامین بازار داخلی با گوشت پرهیزی در این موضع بار اول پرورش ماهی را در حوض‌های سوپر اینتنسیوی به راه ماندند. با چنین طرز به راه ماندن پرورش ماهی به خواجگیداران منفعتی بیشتر می‌آورد، زیرا در 1 گکتار حوض سوپر اینتنسیوی امکان پرورش زیاده از 10,000 ماهی موجود است. در حوض مقرری باشد در همین مساحت میتوان همگی 2,500 ماهی پرورش نمود. مساحت عمومی حوض‌های سوپر اینتنسیوی خواجگی ماهی پروری رخشانه 10 گکتار بوده. عین حال در این مساحت بیشتر از 100,000 ماهی پرورش کرده می شود و انتظار می رود که نتیجه خوب به بار آورد. وقتی که ما برای برنامه رشد مجموعه چرواداری که برای سال 2018-2022 بود، ما برای اجرایش این برنامه با پرورش ماهی کار را آغاز کردیم. اولا 3 گکتار مساحت داشتیم. حوض ما همگی گفتم ممکن 5-6 هزار ماهی پرورش میکردیم. من سال 2020 با تشریف جناب عالی علاقه ما 44 گکتار حوضای ماهی را افتتاح کردیم و آن وقت جناب عالی پرزیدنت ما دستور دادند و دستگیری کردند که حوضهای ماهی وسیع کرده شود. با دستگیری به واسطه پرزیدنت ما مساحت حوض علاقه امروز 72 گکتار می باشد. در حوضهای سوپر اینتنسیوی ماهی در 1 سال تا 2 کیلو وزن میگیرد. در حوضهای مقرری باشد 1 کیلو اضافه تر. این برتری دارد. اتوماتیکی اکسیژن میتیاد. با طریق اتوماتیکی خوراک میتیم. با مقصد استفاده حوض‌های موجوده در خواجگی پرورش مرغابی نیز به راه مانده شده است. برای خواجگیداران جمعیت این تجربه اول بوده. در عین زمان در 2 حوض زیاده از 10,000 مرغابی پرورش می‌یابد. با تشبث دستگیری صاحب ملک ما پرورش مرغابی را به راه ماندیم که از روی گفته متخصصا برای حوض‌های ماهی پروری فایده کلان می‌بیارد. بنابراین ما علاقه زیاده از 10,000 مرغابی پرورش کرده ایستادیم. من خیلی که دیده ایستادید. البته این چیزام خوراکی پرهیزی، گوشت پرهیزی های 3 ماه با های 1.5 کیلو 2 کیلو گوشت میگیرد. با حضور استعمالی و
به فکرم موافق است. طلبات هست. مرغابی که ما پرورش کرده ایستیم بر ماهی یگان ضرر ندارد. تاثیر منفی نمیرساند. گوشتی پرهیزی 3 سال کرده می شود. اکسیژن را بیشتر میکند. این مرغابی مشهوری پکینی بوده. آینده ما نیت داریم که این را باز زیاد میکنیم. даромад аз фурӯши моҳӣ як роҳи ғанӣ гардонидани буҷаи хоҷагиҳо ва беҳтар кардани шароити иқтисодию иҷтимоии кормандони соҳа мебошад. дар давоми солҳои 2019-2023 коргарони хоҷагӣ 1200 тонна гӯшти моҳӣ истеҳсол намудаанд. дар соли равон бошад бо амалӣ намудани тадбирҳои зарурӣ ҳаҷми истеҳсоли моҳӣ ба 600 тонна расонида мешавад. гуфтан ба маврид аст ки дар ҷумҳурии тоҷикистон бо ташаббуси президенти кишвар барномаи давлатии рушди соҳаи моҳипарварӣ қабул ва мавриди амал қарор дорад. зимни шиносоӣ бо фаъолияти хоҷагии моҳипарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рахшона иттилоъ дода шуд ки оянда дар ин мавзеи хушобу ҳавои ноҳияи Ашт коргоҳи банду басти моҳӣ низ бунёд карда мешавад. бо таъсиси коргоҳи банду басти моҳӣ чандин нафар сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардида ба бозор асосан маҳсулоти тайёр пешниҳод карда мешавад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба роҳбарияти вилояти Соғ ва ноҳияи Ашт ҷиҳати боз ҳам рушд бахшидани соҳаи моҳипарварӣ ки аз бахши сердаромади иқтисоди миллӣ ба шумор меравад дастуру супоришҳои мушаххас доданд. масъулони ҷамъият иброз доштанд ки ҳафзҳои моҳипарварӣ барои рушди сайёҳии моҳидорӣ низ бо хизматрасонии муносиб омода мебошанд. дар ҳудуди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рахшона ба ғайр аз ҳафзҳои моҳипарварӣ зиёда аз 1000 гектар замини корам ва бештар аз 150 гектар боғи хуч, зардолу, биҳӣ, ангур ва анор мавҷуд аст. ҳамасола хоҷагидорон аз ҳисоби заминҳои бекорхобида ва талу теппаҳо масоҳати боғоти хучро зиёд менамоянд. дар ин ҷамъият масоҳати боғи хуч зиёда аз 130 гектарро ташкил медиҳад. хоҷагидорон соли гузашта аз ин боғот наздики 200 тонна меваи хуч ҷамъоварӣ намуданд. дар давоми солҳои 2018-2024 аз тарафи ҷамъияти мазкур дар мавзеи ҳафттеппаи деҳоти ошобаи ноҳияи Ашт 160 гектар замини дар истеҳсолоти кишоварзӣ истифоданашаванда ва чарогоҳҳо аз худ карда шуда ҳамасола аз ҳисоби кишту парвариши зироати пахта, гандум ва хӯроки чорво даромаднокии кишоварзон бештар мегардад. хуч ин меваи содироти мебошад. ҳар соле майдони хучро васеъ карда истодем. соли гузашта зиёда аз 160 тонна мо хуч истеҳсол кардем. мана имсолам ҳосил хеле фаровон. баъди 10 сентябр ҷамъоварии хучро оғоз менамоем. соли равон хоҷагидорони ҷамъият боз 6 гектар замини бекорхобидаро ки солҳо инҷониб бо сабаби шӯразор будан кишт намешуд ба гардиши кишоварзӣ ворид намуда барои таъмин бо оби полезӣ 2 чоҳи амудӣ ва 1 ҳавзи захиравӣ бунёд карданд. дар заминҳои аз худшуда гандум ва хӯроки чорво кишт карда мешавад. соли 2025 бештар аз 30 гектари дигар обёрӣ гардида дар ҳамин масоҳат бунёди боғи хуч ба нақша гирифта шудааст. хоҷагидорон иброз доштанд ки бо бунёди боғи хуч ҳолати мелиоративии заминҳо беҳтар ва даромади хоҷагидорон аз ҳисоби фурӯши меваи он зиёд мегардад. меваи хуч пурра ба хориҷи мамлакат содирот карда мешавад. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рахшона зиёда аз 1000 нафар бо кори доимӣ таъмин буда ҳамасола дар вақти кишту кор ва ҷамъоварии ҳосил боз 500 нафар бо кори мавсимӣ ҷалб мешаванд. 8 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Ашт корхонаи паррандапарварӣ ва фермаи чорвопарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рахшонаро дар деҳоти Ошоба баъди навсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 8 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Ашт корхонаи паррандапарварӣ ва фермаи чорвопарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди рахшонаро дар деҳоти Ошоба баъди навсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. корхонаи мазкур аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Манзуралӣ Маҳмаҷонов сохта шудааст. корҳои таҷдиду барқарорсозии ин ду иншоот моҳи январи соли 2024 оғоз гардида аз ҷониби ширкати сохтмонии рахшона бо сифати баланд ва дар муҳлати муқаррар гардида анҷом дода шуд. масоҳати умумии корхона 86808 метри мураббаъро ташкил медиҳад. зимни шиносоӣ бо шароит ва имкониятҳои иншоот ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон маълумот доданд ки дар фабрика парвариши мурғи бройлерӣ
барои гӯшт ба роҳ монда шудааст. шароити нигоҳубини парранда ба талаботи санитарию эпидемиологӣ ва бехатарии озуқа ҷавобгӯ мебошад. барои навсозӣ ва таҷҳизонидан фабрика бо дастгоҳҳои муосири соҳа 1 миллион 853 ҳазор сомонӣ харҷ гардида, дастгоҳҳои зарурии он аз ҷумҳурии мардумии чин харидорӣ шудааст. дар пайравӣ ба иқдомҳои шоистаи ҷаноби олӣ барои пешрафти хоҷагии халқи ҷумҳурӣ ҳиссаи худамонро мегузорем. 2003 сол ман нафақаҳо будам, фарзанда тавсия кардам ки зиёрати хонаи худо кунед. ман якчанд бор тактик кардам, ман нахостам, ман гуфтам ба ҷои зиёрати хонаи худо мо ягон мактаб, ягон касалхона созем. фарзандон розӣ шуданд, як мактаби намунавӣ сохта доданд, ба истифода додем. дар ин мактаб зиёда аз 800 нафар хонандагон таълиму тарбия мегиранд. дар ҷамъияти рахшона соҳаҳои хоҷагии қишлоқ аз он ҷумла чорводорӣ, галлакорӣ, пахтакорӣ, чорводорӣ, моҳипарварӣ, мурғпарварӣ, ҳамаи ҳамин соҳаҳо дар амал мебошад. дар доираи корҳои созандагии он ман фабрикаи мурғпарварӣ ва ферми чорводорӣ ташкил кардам. барои ба кор таъмин кардани якчанд нафар коргарон ҳиссагузор мебошем. дар оянда нақша дорем ки ҳамаи ин соҳаҳои хоҷагии халқе ки ман номбар кардам ривоҷу равнақ дода, одамонро ба кор таъмин карда, дар пешрафти соҳаи паррандапарварӣ ва чорводорӣ ҳиссаи худамонро мегузорем. усули парвариши парранда дар корхонаи мазкур аз ҷумла таъмин бо обу ғизо дар вақти муайян гардида таҷрибаи замонавӣ мебошад ки аз чанд лиҳоз манфиатовар аст. аз ҷумла дар сарфаи вақт кам талаф ёфтани ғизои парранда ва бехатарии он таъсири мусбат мерасонад. ба роҳ мондани чунин тарзи корбарӣ бо истифода аз дастгоҳҳои муосир корро осон намуда ғизонокии маҳсулотро баланд мебардорад. то имрӯз дар корхона зиёда аз 40 000 парранда нигоҳубин шуда барои гӯшт марҳила ба марҳила ба ширкати далерон интиқол дода мешавад. аввалан миннатдор ҳастем ки 20 нафар бо ҷои кор таъмин ҳастем. вазифаи мо аз он иборат аст ки барои нигоҳубини чойҷаҳо гармиҳошона нигоҳ мекунем, хӯрду хӯрокашона нигоҳ мекунем, барои он ки афзоишшон нақс шавад. хӯрок дар як рӯз 2 бор дода мешавад, саҳар бегоҳ. обошон ба таври автоматикӣ таъмин шудагӣ ино обошону худошон хӯрда меистанд. мо кӯшиш мекунем ки вазифае ки дар мо додаанд сари вақт иҷро кунем, назорат кунем, гармиҳошона тозагӣ озодагиашона нигоҳ дорем, гӯштҳои бо сифати парҳезӣ пешниҳод намоем. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон масъулинро ҷиҳати истифодаи самараноки шароити корхона ва барои дар оянда идома додани чунин иқдомҳои созанда дастуру ҳидоятҳо доданд. дар корхонаи мазкур чорвои калони ширӣ нигоҳубин шуда ҳамарӯза наздики 200 литр шир аз он ба корхонаҳои коркарди ҷамъият равона карда мешавад. чорвое ки дар ин ферма нигоҳубин карда мешавад навъи зоти алои тоҷикӣ буда моддагови он то 450 килограмм вазн дорад. дар корхонаи мазкур барои дуруст нигоҳубин намудани чорво шароити хуб фароҳам оварда шудааст. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани корхонаи мазкур зиёда аз 20 нафар сокинону мутахассисони маҳаллӣ бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардидаанд. соҳаи чорводорӣ як афзалияти хоса дорад. барои он ки ҳамаи истеҳсоли маҳсулоти чорводорӣ ниёзи аввали мардум аст. дар ноҳияи ашт дар ҳамаи шакли хоҷагидорӣ зиёда аз 156 000 моли калони чохдор ва зиёда аз 450 000 сар чорвои маъда мавҷуд аст. дар корхонаи паррандапарварӣ истеҳсоли гӯшти парранда ва фермаи ширии молӣ мурғи гӯшти парвариш карда шуда истодааст. инчунин 200 сар моли зоти алои тоҷикӣ ширдеҳ мебошад. дар ноҳия ин яке аз қадамҳои аввалин ва афзалиятнок мебошад. бо дастгирии ҷаноби олии муҳтарам эмомалӣ раҳмон ин соҳа аз андозҳо озод карда шуда бартариятҳои зиёд дода шуда истоданд. дар оянда ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди рахшона ният доранд ки парвариши мурғи гӯштиро зиёд ва фермаи онро васеъ гардонанд. инчунин зиёд намудани саршумори чорвои калони шохдори ширте аз ҳисоби зотҳои хуби
ватании хориҷӣ ба нақша гирифта шудааст. عامل‌هایی که باعث کسل شدن این چاروا می‌گردد این پیش از همه از منطقه نامساعد آوردن چاروای بیمار و به نظرداشت کرانتین یک جای نمودن چاروای صحت به بیمار میباشد. طبق نقشه چاره‌بینی‌های اپیزیولوژی پیشگیری کننده و به ضررگردانی را میگذرانه تا اینکه چاروا سالم باشد و ثمراناکی آن خوبتر گردد. ذات علای تاجیکی اذیت خوشصفتی گوشت و محصولناکی بلند شیری در تمام منطقه های جهان موقع خاص را اشغال می نماید. برای بلند برداشتن محصولناکی چاروا ما باید با چاروا غذای خوشصفت و سرغذا تامین نماییم. ما کوشش می نماییم که تمام چاره‌بینی های پیشگیری کننده و طبابتی را سریع گذرانیده سلامتی چاروا را خوب نگاه داریم. ҳамарӯза бо истифода аз маҳсулоти корхонаи мазкур қаймоқ, ҷурғот, равғани зард ва қурут истеҳсол карда мешавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ ва суҳбат бо масъулин иброз доштанд ки бо зиёд шудани талаботи сокинон ба маҳсулоти гӯштӣ бунёди чунин фермаҳо дар шаҳру ноҳияҳои кишвар муҳиму саривақтӣ мебошад ва ин омил дар устувории иқтисодиёти миллӣ таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти парҳезӣ ва дастрасӣ ба он таъсири мусбӣ мерасонад. ҳамин аст ки ба хотири рушди соҳаи чорводорӣ ва паррандапарварӣ дар кишвар тадбирҳои муҳим амалӣ шуда соҳибкороне ки ба рушди соҳа таваҷҷӯҳ доранд ҳамаҷониба дастгирӣ меёбанд. дар оянда ҷамъият нақша дорад дар ҳудуди корхона боз биноҳои нав барои корхонаи паррандапарварӣ бунёд ва истеҳсоли гӯшти паррандаро афзун намуда дар таъмини сокинон бо кори доимӣ саҳмгузор бошад. 8 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар ноҳияи Ашт бо фаъолияти хоҷагии деҳқонии Абдуҷаббор шинос шуданд. 8 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар ноҳияи Ашт бо фаъолияти хоҷагии деҳқонии Абдуҷаббор шинос шуданд. хоҷагии деҳқонии Абдуҷаббор дар масоҳати 743 гектар бунёд гардида дар он 343 гектарро дарахтони зардолӯи навъҳои мирсанҷалӣ, кадухурмоӣ ва бобоӣ ташкил медиҳад. инчунин дар масоҳати 4 гектар замин 2660 бех гелоси навъҳои дили кафтар ва ливой инчунин скинен ки аз хориҷи кишвар ворид гардидааст шинонида шуда бо усули интенсивӣ парвариш карда мешавад. айни замон дар хоҷагии мазкур 15 нафар сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин буда дар вақти ҷамъоварии ҳосил 50 каси дигар ба корҳои саҳроӣ ҷалб карда мешаванд. ман дар ҳамин хоҷагии деҳқонии Абдуҷаббор ба ҳайси ҳамчун деҳқон ва боғбон кор мекунам. дар мобайни гелосҳо мо кишти полезу коридем, сабзавотҳо ба монанди харбуза, тарбуз, қаламфири булғорӣ, бодринг, лобиё, мош ҳосили фаровон гирифтем. мана хеле ки ба шумо маълум аст дида истодед, харбузи тарбуз ҳосили дуюмбора аст, ҳосил дуюмро ҷамъоварӣ карда истодем. ин барои беҳбудии мардум аст, барои беҳбудии коргарон аст. мо 15 нафар дар хоҷагии деҳқонӣ кор мекунем, ҳама маоши хуб мегирем, маоши баланд мегирем. ана вақте ки сабзавотҳо пухт бо як 50 нафари дига ба кор таъмин мешаванд, омада ба мо ёрдам мекунанд ва ба маоши хуб мегиранд. лозим ба зикр аст ки хоҷагии мазкур обёрии заминҳоро ба тарзи қатрагӣ ба роҳ мондааст ва он имкон медиҳад ки харҷи барзиёди об, хароҷоти зиёди қувваи корӣ ва нуриҳои минералӣ ва ҳамзамон аз шӯршавӣ эмин монад. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки ғунҷоиши ҳавзи захираи оби хоҷагӣ 1550 кубро ташкил медиҳад ва тавассути пойгоҳҳои обкашии барқӣ аз 2 то чоҳи амудӣ ва оби дарё дар муддати 10 соат пур гардида бо он метавон 10 гектар заминро дар муддати 3 соат обёрӣ намуд. мо бо ҳамроҳии мутахассисо ҳамин рушди саноати ҳамин оби қатрагӣ иштирок карда мо ҳам омӯхтем ки барои заминҳои худ барои камасраф шуданаш ҳамин чизро истифода барем. аз ҳавз насос мекашад бо филтрҳои қумми мондагӣ якумшба, дуюмшба филтрҳои шайбошинӣ мегӯем ҳамина мондагӣ. баъд бо ин воситаи зарф мо метавонем нуриҳои минералиро бо воситаи қатрагӣ атола карда ба ниҳолҳо таъмин кунем. нуқтаи алоҳидаи таъминоти барқӣ барои боз ҳам ҷоннок ба роҳ мондани фаъолияти пурсамари корӣ
مساعدت میکند. برای با مورد و ثمرناک استفاده شدن زمین، سهامداران در بین قطار درختان زراعتکاری را به راه ماندند. با مقصد پرقوت نمودن زمین، اینچنین به دست آوردن حاصل دلخواه در کشت اول خوراک چاروای نوع ربس کشت و جمع آوری کرده شد. عین زمان در کشت تکراری پرورش تربوز، خربوزه، ماش، لوبیا، قلنفور بلغاری، شلغم، ریحان و دیگر نوع سبزوات به راه مانده شده. خواجگیداران با استفاده از تجربه پیشقدم و رعایت قاعده‌های اگروتکنیکی حاصل نظررس به دست می‌آورند. خواجگی دهخانه عبدالجبار سال 2014 تأسیس یافتگی. در خواجگی ما 7 هکتار زردآلوزار بود. پیشتر از همین زردآلوزار با اصول عنعنوی آبداد یاری کرده میشد. حاضر باشد مقصد کردیم که برای آبیاری همین عنعنوی با هم تیمو و حاصل نغز گرفتن اصول قطرگی بگذاشتیم. 4 هکتار گیلاس شنوندیم. این گیلاس را با اصول قطرگی اینتنسیوی با آب تامین کردیم. برای حاصل نغز گرفتن تا گیلاس شدن با کشتی تکراری گذراندیم. در آینده مقصد داریم که همین 4 هکتار کشتی تکراری گذاشتیم، باقی مانده 3 هکتارش هم با خود اینتنسیو و تبدیل داده از این زیادتر حاصل را به دست بیاریم. خیلی که میبینید بار اول در حدود ناحیه همین حوضی که آب جمع کنی ما تشکیل کردیم. در آینده ما با زمینی که در پهلوی ما هست با آبی همین قطرگی تامین کردن به امکانیت داریم. نیت داریم که در آینده با دیگر خواجگی‌هایی که میخواهند همین زمین‌هاشون رو با همین اصول تامین کنند ما همکاری رو به راه میمونیم. با اصول عنعنوی 1 هکتار زمین‌هایی که آبیاری میشد 800 کوب آب میرفت. انا حاضر به هر 1 هکتاری که با اصول قطرگی تامین شده است 100 کوب آب رسانده است. حوضی رو که در همین موضع حاضر دیده استودید 10 ساعت به پر میشد. پیشتر 10 ساعت به اگر ما 1 هکتار آب دیم حاضر همین از همین اصول قطرگی 3 ساعت به آب میتیم. بعد بازدید و شناسایی پرزیدنت کشور در همین جا از نمایش هنرهای مردمی و محصولات خوشصفت و از جهت اکولوژی تازه خواجگی‌های دهقانی و علاهیده حدود ناحیه دیدن نمودند. در نمایشگاه اهل زحمت دسترنج خود را که با شکل‌های گوناگون به معرض گذاشته شده بود معرفی نمودند. یادآور می‌شویم که ناحیه اشت با امکانات خوب جغرافی اینچنین آب و هوای مطابق برای پرورش همه گونه نوع‌های زردآلو مساعد است و در خواجگی‌های دهقانی حدود ناحیه نمودهای گوناگون آن پرورش می‌یابد. زردآلوی خوش‌طعم این منطقه در بازار جهانی طلبگاران زیاد دارد و در نمایشگاه امروزه آن در شکل‌های تر و تازه، خشک شده، کنسرو شده و دیگر نوع‌ها پیشنهاد گردید. در قسم دیگر نمایش محصول دست آهنگران، هنر نامپذیر کدبانوها و یک قطار هنرهای مردمی که از رشد هنر و هنرمندی در این ناحیه دوردست درک می‌دهد به معرض گذاشته شده بود. سرور دولت ضمن شناسایی با دستاوردهای خواجگیداران به فعالیت نظررس آنها بهای بلند داده، جهت باز هم ثمرناک استفاده نمودن زمین که کفیل تامین امنیت آذوقه‌واری بوده در شرایط کنونی سری وقتی است دستور و سپارش‌های مشخص دادند. 8 سپتامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در ادامه سفر کاری در ناحیه اشت به فعالیت کارخانه رساندگی جمعیت دارای مسئولیت محدود صنعت اشت رسما آغاز بخشیدند. 8 سپتامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در ادامه سفر کاری در ناحیه اشت به فعالیت کارخانه رساندگی جمعیت دارای مسئولیت محدود صنعت اشت رسما آغاز بخشیدند. کارخانه رساندگی نخستین کارخانه شرکت صنعت اشت می باشد که با سهم و اقدام صاحبکاران وطنی زیلاب‌الدین مقصودجانوف و منظورعلی محمدجانوف با مقصد کارکرد نخ پخته، استحصال محصولات نیمتیار و نهایی و بنیاد جایهای کاری تأسیس داده شده است. تأسیس فعالیت کارگاه و کارخانه‌های نو در افزون نمودن مجموعه محصولات صنعتی، رشد اقتصاد ملی، حل مسائل اجتماعی از جمله فراهم آوردن جایهای نوی کاری نقش مهم دارند.
ба президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки корхонаи ресандагӣ бо равона намудани 64 миллион сомонии сармояи дохилӣ бо бунёди иншооти истеҳсолию инфраструктураи саноати сабук вориду насби дастгоҳу таҷҳизоти муосир таъсис дода шудааст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иқдоми соҳибкорон ва мутахассисони ширкати саноати аштро дар таъсиси ин корхонаҳои саноатӣ ки саҳмгузорӣ дар татбиқи ҳадафи чоруми стратегии саноатикунонии босурути кишвар ва истиқболи арзанда аз ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад, шоиста арзёбӣ намуданд. дар корхонаи навтаъсис коркарди нахи пахта ва истеҳсоли ришта бо технологияи пешрафта ба роҳ монда шудааст. таҷҳизоти технологӣ сохти ширкати рифаи давлати Италия аз ҷумҳурии мардумии Чин ворид карда шудааст ва ин технологияи нави соҳа мебошад. иқтидори истеҳсолии солонаи корхона коркарди зиёда аз 5000 тонна нахи пахта ва истеҳсоли ришта аз он мебошад. бо фаъолияти корхонаи ресандагӣ беш аз 350 нафар сокинони деҳоти ноҳияи Ашт бо кори доимии баландмузд таъмин гардиданд ки аксар коргарону мутахассисонро занону духтарон ташкил медиҳанд. коркарди нахи пахта истеҳсоли маҳсулоти нимтайёру ниҳоӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иқтисодии ҳукумати кишвар ва бахши муҳими ҳадафи стратегии саноатикунонии бо сурати Тоҷикистон маҳсуб меёбад. истеҳсоли маҳсулоти ресандагӣ, бофандагӣ ва маҳсулоти ниҳоӣ дӯзандагӣ омили афзун гардидани ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти соҳаи саноати сабук ва манфиат ба иқтисоди миллист. дар ноҳияи Ашти вилояти Суғд баҳри иҷрои барномаҳои ҳукумати кишвар оид ба рушди пахтакорӣ чорабиниҳо амалӣ гардида, таи солҳои охир ҳаҷми истеҳсоли пахта зиёд карда шудааст. истеҳсоли солонаи пахта дар ноҳия ба 15-16 ҳазор тонна ва нахи пахта ба зиёда аз 6 ҳазор тонна расидааст. ноҳияи Ашти вилояти Суғд минтақаи рушдёбандаи аграрию саноатӣ маҳсуб меёбад. бо таваҷҷӯҳи доимии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати кишвар, ноҳияи Ашт давоми солҳои соҳибистиқлолӣ тараққӣ ёфта, баҳри рушди минбаъда дар ноҳия имконияту иқтидорҳо зиёд мешаванд. дар асоси барномаҳои давлатӣ ва иқдомҳои соҳибкорону сармоягузорон дар ноҳия лоиҳаҳои нав таҳризӣ ва татбиқу амалӣ карда мешаванд. ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 5 лоиҳаи рушди ноҳияи Ашт пешниҳоду муаррифӣ гардид. лоиҳаҳои сармоягузорӣ бо иқдоми соҳибкорону мутахассисони ватанӣ дар соҳаи саноат татбиқ карда мешаванд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди саноати Ашт дар асоси нақшаҳои тиҷорати истеҳсолӣ 4 адад корхонаyu коргоҳҳои нав бунёд менамояд. дар корхонаи ресандагӣ коргоҳҳои бофандагӣ ва рангубори мато таъсис дода мешаванд, ки бо ин ҷараёни пурраи коркарди нахи пахта дар ширкати саноати Ашт ба вуҷуд оварда мешавад ва ин саҳмгузорӣ дар татбиқи сиёсати иқтисодии ҳукумати кишвар оид ба афзун намудани ҳаҷми коркарди нахи пахта дар дохили кишвар ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ аз нахи пахта мебошад. татбиқи ду лоиҳаи дигар бунёди заводи истеҳсоли асфалт ва коргоҳи истеҳсоли қуттиҳои пластикӣ имконият медиҳад ки дар ноҳияи Ашт самти нави саноат таъсис дода шуда, талаботи иқтисодиёти ноҳия бо маҳсулоти ин коргоҳҳо таъмин мегардад. зеро дар ноҳияи Ашт истеҳсоли асфалти гарм алҳол мавҷуд нест ва талабот ба қуттиҳои пластикӣ барои меваҳои тару тоза ва хушконида зиёд мебошад. дар ноҳияи Ашт масоҳати боғҳо то ба 18 000 гектар расида, меваи боғоти ноҳия хусусан зардолуи тару тоза ва хушконида аз потенсиалҳои калони содиротӣ мебошад. аз ҷониби ширкати шарбати Ашт лоиҳаи бунёди корхонаи бастубанд ва коркарди зардолу бо иқтидори истеҳсолии 1000 литр афшураи зардолу дар як соат, бастубанди 20 тонна зардолуи тару тоза дар як баст ва 10 тонна меваи хушконида дар як баст муаррифӣ карда шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо лоиҳаҳои иншооти корхонаю коргоҳҳои саноатӣ шинос шуда, иқдомҳои соҳибкорони ватаниро арзанда арзёбӣ намуданд. таъкид ёфт ки иқдоми ҳукумати кишвар оид ба эълони ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо сурати кишвар аз ҷониби соҳибкорону сармоягузорони ватанӣ дастгирии комил ёфтааст ва дар татбиқи ҳадафҳои рушди иқтисодиёти Тоҷикистони соҳибистиқлол маҳз соҳибкорони ватандӯст саҳму ҳиссаи калон доранд. ба сохтмони ҳамаи ин 5 корхонаyu коргоҳҳо соли 2025 оғоз бахшида мешавад ва ин лоиҳаҳо давоми солҳои 2025-2027 татбиқ карда хоҳанд шуд, ки саҳми арзандаи соҳибкорону сармоягузорон маҳсуб меёбад. ба татбиқи ин лоиҳаҳо беш аз 100 миллион сомонӣ сармояи дохилии соҳибкорони ватанӣ ҷалб мегардад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки ин иқдомҳои соҳибкорон татбиқи лоиҳаҳои бунёди корхонаyu коргоҳҳои саноатӣ ба рушду пешрафти минбаъдаи ноҳияи Ашт заминаи воқеӣ мебошанд. дар ноҳияи Ашт потенсиалҳо хеле зиёданд барои рушди соҳаи саноат ва иҷроиши ҳадафи чоруми миллии
ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба саломатикунонии кишвар аз тарафи соҳибкорони ноҳия нақша ва лоиҳаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия таҳризӣ карда шуда истодааст ва ҳамасола баҳри иҷроиши он аз тарафи масъулин корбарӣ рафта истодааст. соҳаи саноат дар ноҳияи Ашт рушд меёбад ва дар мисоли ифтитоҳи чунин корхонаҳои калон ва коркарди ашёи хом ва инчунин татбиқ шудани ҳамин лоиҳаҳое ки пеш аз тарафи соҳибкорони муваффақи ноҳия пешниҳод шуда истодааст, ин барои рушду нумӯи ноҳия ва зиёд шудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот, даромаднокӣ ва рушди иқтисоди ноҳия бисёр заминаи мусоид мегузорад. дар баробари ифтитоҳи чунин корхонаҳо ва татбиқи лоиҳаҳои дар пеш истода боз дар ноҳия имконияту захираҳои табиӣ ва дигар мавҷуданд ки мо имконият фароҳам меорем ки ноҳияро ба як ноҳияи рушдкардаи саноатӣ табдил диҳем. соҳибкорони ватанӣ ассотсиатсияи соҳибкорони ноҳияи Аштро ташкил таъсис доданд. ин самараи он аст ки сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бевосита асосгори сулҳи ваҳдати миллии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро соҳибкорони Ашт дастгирӣ намуда барои равнақ додани рушди соҳаи саноат хеле иқдомҳои муҳим карда истоданд ки мисоли равшани ин 4 корхонаи навтаъсисӣ мебошанд. 8 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷмӯаи корхонаҳои истеҳсолии ширкати саноати Ашт корхонаҳои дузандагию ҷӯроббофӣ ва коргоҳи пойафзолдӯзиро мавриди истифода қарор доданд. 8 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷмӯаи корхонаҳои истеҳсолии ширкати саноати Ашт корхонаҳои дӯзандагию ҷӯроббофӣ ва коргоҳи пойафзолдӯзиро мавриди истифода қарор доданд. соҳибкорони ватанӣ ва мутахассисони ширкати саноати Ашт дар деҳаи Гулшан корхонаҳои дӯзандагию ҷӯроббофӣ ва коргоҳи пойафзолдӯзиро таъсису бунёд намуданд ки ин се корхонаи коргоҳи истеҳсолӣ якҷоя бо корхонаи ресандагӣ замина ба маҷмӯаи саноатии рушдёбанда мебошад. ин иқдом дар рушди саноат дар деҳот саҳми арзанда ба муносибати эълони солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат арзёбӣ гардид. иттилоъ дода шуд ки корхонаи дӯзандагӣ бо вориду васлу насби 33 адад дастгоҳҳои муосир таъсис ёфтааст. дар корхона барои 33 нафар занону духтарони маҳаллӣ ҷойҳои корӣ фароҳам оварда шудааст. дар корхона як қатор маҳсулоти дӯзандагӣ чун либосҳои занона, мактабӣ, махсуси корӣ ва ҳамчунин либосҳои варзишӣ дӯхта мешаванд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ аз корхонаи дӯзандагӣ бо коргарон, занону духтарон суҳбат карда ба масъулону мутахассисони корхона супориш доданд ки ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти дӯзандагӣ зиёд ва аз ҳисоби даромаднокӣ маоши коргарон баланд бардошта шавад. занону духтарони корхона ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фароҳам овардани чунин шароитҳо ва ғамхорӣ нисбати онҳо изҳори сипосу қаноатмандӣ намуданд. ман баъд аз хатми мактаби миёна рост ба ҳамин коргоҳи дӯзандагӣ омадам, чунки ман дар вақти мактаб ман ҳам дӯзандагиро ҳам дар хона омӯхта будам ва мо хурсанд аз он ҳастем ки чунин шароити мусоид барои мо фароҳам оварда шуд. мо хеле хурсанд аз он ҳастем ки пешвои муаззами миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин корхонаро ба мо кушода доданд ва мо аз пешвои миллатамон хеле миннатдор ҳастем. корхонаи ҷӯроббофӣ нахустин дар минтақа буда бо вориду насби 100 адад дастгоҳ таъсис дода шудааст. кори дастгоҳҳо ба таври автоматӣ сурат гирифта маҳсулнокӣ баланд доранд. дар 100 дастгоҳ дар як шабонарӯз дар ду бастикорӣ 20 000 ҷуфт ҷӯроб истеҳсол мегарданд. ҳаҷми истеҳсоли солонаи ҷӯроб дар корхонаи навтаъсиси ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди саноати Ашт беш аз 6 миллион ҷуфтро ташкил медиҳад. барои ҷӯроббофӣ 4 нави ришта дар 4 ранг ҳамчун асос истифода шуда гулҳои ҷӯробҳо аз 6 ранги ришта истеҳсол мегарданд. истеҳсоли ҷӯробҳо аз 5 марҳилаи технологӣ ҷӯроббофӣ, нӯкчадӯзӣ, дарзмоли буғӣ, тамғагузорӣ ва бандубаст иборат мебошад. ҷӯробҳо мутобиқ ба стандарту сифат бо тамғаи молии саноати Ашт истеҳсоли ҷумҳурии Тоҷикистон ба харидорон пешниҳод мегардад. дар истеҳсоли ҷӯробҳо дар якбаст 50 нафар бо кори баландмузд таъмин гардиданд ва коргарон аксар занону духтарони маҳаллианд.
президенти кишвари муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо корхонаи тозабунёд суҳбат бо соҳибкорону мутахассисон ва коргарон дастуру супориш доданд ки ба сифату стандарти маҳсулот диққати хоса дода минбаъд ҳаҷми истеҳсолро зиёд намоянд, зеро талабот ба ин маҳсулоти ватанӣ дар бозори дохилӣ зиёд буда таъмини талаботи аҳолии кишвар бо маҳсулоти ватанӣ аз самтҳои афзалиятноки рушди соҳаи саноат дар мамлакат маҳсуб меёбад. корхонаи ҷӯроббофӣ ин нахустин корхона дар ноҳияи Ашт мебошад ки бо 100 адад дастгоҳҳои замонавӣ таъмин карда шудааст ки дар ин ҷо 9 нафар ба ҳамин 100 дастгоҳ таъмин карда шудааст. мақсади мо ҳамин аст ки истеҳсоли ҷӯроббофиро бисёртар кунем ки дар бозор талабот бештар аст. дар баробари ин сифати ҷӯробҳоро баландбар дошта талаботи бозорро таъмин намояд. барои таъмини талаботи бозори дохилӣ аҳамияти муҳим дорад, чунки ҳам маҳсулоти дӯзандагӣ ҳам ҷӯроб ва ҳам пойафзол талабот бисёр аст. мутахассисони мо кӯшиш мекунанд ки ин талаботро омӯхта ба бозори дохилӣ маҳсулоти хушсифатро пешниҳод кунанд. бо таъсису фаъолияти коргоҳи пойафзолдӯзӣ ширкати саноати Ашт дар таъмини талаботи аҳолӣ бо пойафзоли истеҳсоли худӣ саҳмгузорӣ менамояд. коргоҳ бо вориду насби маҷмӯи дастгоҳҳои пойафзолдӯзӣ чун дастгоҳҳои дӯзандагӣ, қолабгирӣ ва коркарди пойафзол, бурандагӣ ва суфтакунӣ фаъолият менамояд. бо кӯшиши соҳибкорону мутахассисони ширкат ба коргоҳ дастгоҳи сохти нави дизайну гулпартоӣ ба пойафзол ворид карда шудааст ки муосир буда дар ороиши пойафзолу иҷрои амалҳои хоси истеҳсолӣ корҳоро пурмаҳсул, хушсифат ва мутобиқи мӯду духти муосир ба таври автоматӣ анҷом медиҳад. ашёи хоми асосӣ ба пойафзол, чарми табиӣ ва дигар ашёи хом чун ширеш, такбанд, патак ва амсоли ин дар асоси шартномаҳои ҳамкорӣ аз корхонаҳои соҳаҳои ватанӣ ва хориҷӣ вориду таъмин карда мешаванд. мутахассисони коргоҳ дар асоси таҷрибаи корӣ ва аз худ кардани технологияи муосир номгӯю наву намуди пойафзолро дар мӯду духтҳои гуногун истеҳсол менамоянд. дар ноҳияи Ашт 4 корхонаи саноатӣ ба кор шурӯъ намуд. ин хеле пешравии калон аст. аз он ҷумла корхонаи пойафзолдӯзӣ дар ноҳияи Ашт бори нахуст ба кор шурӯъ карда истодааст. мо метавонем мехоҳем ки бо пойафзолҳои хушсифати худ ба мардум хизмат кунем. ман шахсан ки дар соҳаи пойафзолдӯзӣ зиёда аз 30 сол кор мекунам дар хона дар дуконҳои майда. мо бениҳоят хурсандем ки манамин таҷҳизотҳои нави ҳозиразамона ворид карда шуд. мо метавонем аз ин таҷҳизотҳои ҳозиразамона истифода бурда намуди нави пойафзол, мӯди духти нави пойафзолро истеҳсол кунем. агар мо пойафзоли хушсифат истеҳсол кунем, талабот зиёд мешавад. мо метавонем нархи маоши коргаронро ҳам аз рӯи ҳамин баланд бардорем. тибқи нақшаи ширкати саноати Ашт бо мақсади рушди саноат дар минтақа дар баробари таъсиси силсилаи корхонаҳои саноатӣ бо афзоиши ҳаҷми коркарди солонаи нахипахта ба иқтидори пурра расонидани фаъолияти минбаъда дар коркарди нахипахта ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти нимтайёру ниҳоӣ меафзояд, шумораи ҷойҳои корӣ зиёд карда мешавад. корхонаҳои коргоҳҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди саноати Ашт дар рушди саноат дар таъсису афзун намудани ҷойҳои корӣ дар деҳот нақши муҳим доранд. бо татбиқи лоиҳаҳо, иҷрои нақшаҳои тиҷоратии истеҳсолӣ дар маҷмӯъаҳои истеҳсолии ширкат ҷойҳои корӣ ва даромаднокии аҳолӣ зиёд мегардад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар саҳни маҷмӯъаи истеҳсолӣ аз намоишгоҳи маҳсулоти корхонаҳои коргоҳҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди саноати Ашт ва корхонаҳои коркарду саноатии ноҳия дида намуданд. дар намоишгоҳ маҳсулоти корхонаҳои коргоҳҳои навтаъсис, корхонаҳои ресандагӣ, дӯзандагӣ, ҷӯроббофӣ ва пойафзол аз қабили риштаҳои навъҳои гуногун, маҳсулоти дӯзандагӣ, либосҳои мактабӣ, либосҳои махсуси корӣ, номгӯю мӯдҳои мухталифи пойафзол, ҳама намуди ҷӯробҳое ки бо тамғаи молии саноати Ашт истеҳсол карда мешаванд, муаррифӣ гардиданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо маҳсулоти корхонаҳои коргоҳҳои ноҳияи Ашт таъкид доштанд ки яке аз ҳадафҳои рушди саноати миллӣ афзун намудани ҳаҷму номгӯи маҳсулоти ватанӣ ва таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти истеҳсоли худӣ мебошад. сифату стандарт ва таъмини рақобатпазирии маҳсулоти саноатӣ имкон медиҳад ки пеш аз ҳама бозори дохилӣ бо маҳсулоти саноатии ивазкунандаи воридот таъмин карда шавад ва иқтидори содиротӣ баланд гардад.
2 سال قبل از این با اشتراک جناب عالی در ناحیه اشت سنگ اساس به کارخانه های صنعتی ریسندگی و جوراب بافی گذاشته شده بود. انا امروز عید بالای عید است که با اشتراک جناب عالی نه بلکه 2 کارخانه بلکه 4 کارخانه صنعتی را ما افتتاح کرده ایستادیم. کارخانه های ریسندگی، جوراب بافی، دوزندگی و پای افزال براری می باشد. هر 4 این کارخانه بار اول در ناحیه اشت تأسیس یافته ایستاده است. سبب اساسی کارخانه ریسندگی آغاز کردن ما از آن عبارت است که تا امروز پخته ما در حدود ناحیه کارکرد کرده نمیشد، یعنی که رشته کرده نمیشد. من رشته های اولین ناحیه اشت برآمده ایستاده است. زین رو تمامی مردم ناحیه اشت بار دیگر منتداری خیش را به جناب عالی، به غمخواری های جناب عالی، به مصلحت های مفیدشان میرسانیم. در مهلت 2 سال ما این 4 کارخانه را که به ما ضرور بود بنیاد کردیم. من از امروز عبارتاً ما نقشه گذاشتیم که صاحبکاران ناحیه اشت باز 5 کارخانه صنعتی استحصالی در حدود ناحیه بنیاد کنیم. من بینیاد خرسند هستم که راهبری دولتمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب عالی محترم امام علی رحمان به ناحیه ما تشریف آوردند و کارخانه های ما را افتتاح کردند. برای ما این یک عید بزرگترین است، عید فراموش نشونده است. از دیدن جناب عالی ما به نهایت خرسند شدیم و در دل باز آرزوهای نوترین برای بنیاد کارخانه های صنعتی و راه ها را آباد کردن و عموما آباد گرداندن ناحیه اشت کمر همت را بزرگتر بستیم. در جریان افتتاح کارخانه ها سخنه های جناب عالی را شنیدیم. ما بار دیگر قوه گرفتیم، الهام گرفتیم و در دلمان حسی وطن دوستی و خلق پروری باز هم بالا رفت. با راهبری و راهنمایی های پیشوای معظم ملتمان تاجیکستان باوری کامل دارم که باز هم موفق تر می گردد. 8 سپتامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در ادامه سفر کاری به شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت پس از افتتاح کارخانه رساندگی جمعیت دارای مسئولیت محدود صنعت اشت در همین جا با 100 نفر یتیم از شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت ملاقات صمیمی انجام داده به آنها تحفه‌های عیدانه تقدیم نمودند. هشتم سپتامبر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در ادامه سفر کاری به شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت پس از افتتاح کارخانه ریسندگی جمعیت دارای مسئولیت محدود صنعت اشت در همینجا با 100 نفر یتیم از شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت ملاقات صمیمی انجام داده با آنها تحفه‌های عیدانه تقدیم نمودند. عرض سپاس خود و تمام دستپروران مکتب اینترنت را اولا به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان میرسانم، زیرا با ما چنین شرایط‌های بهترین را مهیا کردند. ما یتیمان هرگز خود را روی افتاده حس نمی‌کنیم، زیرا مهر و محبتی صمیمی پیشوای معظم ملت دل شکسته ما را پیوند می‌نماید. جواباً به همه غمخوری‌های دولت و حکومت ما وعده می‌دهیم که مکتب را با بهای خوب و اعلی ختم نموده در آینده نامبرداری پرچم وطن عزیز خویش میشویم. تحفه‌های پیشوای ملت از سر و لباس، لوازمات خانش و مبلغ‌های پولی عبارت است. طور اطلاع داده شد که امروز در ولایت سوخت 621 نفر یتیم کل به قید گرفته شده است که 173 نفرش را دختران تشکیل می‌دهند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان ضمن سخنرانی یتیمان را به مناسبت جشن 33 سالگی استقلال دولتی تهنیت گفته از دستگیری‌های همیشگی حکومت کشور نسبت به آنها یادآور شدند. تأکید گردید که حکومت جمهوری تاجیکستان از روزهای اول صاحب استقلالی جهت دستگیری و صاحبکس گرداندن کودکان و نورسانی که با امر تقدیر به پرستار ماندند تدبیرهای مهم را عملی می‌نمایند تا آنها راه زندگی خود را پیدا نموده در آینده همچون متخصصان ورزیده در پیشرفت ساحه‌های مهم اقتصاد ملی و آبادی دیار سهمگذار باشند.
ما نسل خوشبختی زمان شکرانه از آن میکنیم که در تاجیکستان صاحب استقلال زندگی داریم. توجهی مخصوصی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان است که ما نورسان از آن الهامی تازه گرفته بهر دانش آموزی و کسب آموزی صدق دلانه جد و جهد نماییم. جواباً به غمخواری های پیشوای معظم ملت وعده می دهیم که مکتب را با بهای خوب و اعلی ختم نموده بهر شکوفای وطنی عزیزمان سهم ارزنده خود را گذاریم. پرزیدنت کشور محترم امام علی رحمان ضمن صحبت صمیمی نورسان را با آموزش علم و دانش‌های معاصر، زبان آموزی، از خود نمودن کسب و هنر، دوست داشتن وطن و احترام و ارج گذاشتن به ارزش‌های ملی هدایت نمودند. اگر کسب هنر داشته باشید، صرف نظر که کدام کسب و هنری شما خودتون ذوق دارید، همون دوای کنید، همون را انتخاب کنید. ذوق داشته باشید، همون کسب و هنر آینده شما را هم صاحب معرفت میکنند، هم صاحب زندگی عمر مبارکت ببینید. خب هم روزگارتان زندگیتان خوبتر و بهتر میشه. برای همه این نوعی شدن از حالا خواندن تا دوره کمالاتتان ما شما را تربیت میکنیم، نگاه بین میکنیم، میخوانیم، صاحب کسب میگردانیم، با حیات مستقلانه گسیل میکنیم. کودکان و نورسان برای غمخوری‌های پدرانه به سرور دولت محترم امام علی رحمان منتداری صمیمی بیان نموده قول دادند که مکتب را با بهای خوب و اعلی ختم میکنند و آینده همچون متخصصان ورزیده در رشد و پیشرفت تاجیکستان صاحب استقلال سهم نظارت خود را میگذارند. در جای ملاقات برای بریده خاطر یتیمان همچنین دسترخوان عیدانه آراسته شده برنامه رنگین فرهنگی پیشنهاد کرده شد. در واقع یتیمان و بی‌پرستاران تحت غمخوری و توجه خاصه سرور دولت محترم امام علی رحمان قرار دارند و با مهیا نمودن شرایط خوب تعلیم و تربیت و راهنمای آنها به حیات مستقل پیوسته توجه ظاهر کرده می شود. در دایره دستورسپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان سروزیر مملکت قاهر расулзода در شهر باختری ولایت خطلان یک قطار انشاءات را افتتاح نموده در جریان تантанаҳои جشن استقلال دولتی اشتراک نمودند. نخست در محله خطلان شهر باختر سروزیر مملکت قاهر расулзода از میدانچه ورزشی برای بازی کودکان و نورسان دیدن نمود. میدانچه ورزشی مذکور در مساحت 800 متر مربع بنیاد گردیده از جانب عائله صاحب‌وفا ساخته مورد استفاده قرار گرفت. باید قید کرد که برای باز هم آباد و زیباتر نمودن میدانچه و حدود زمین‌های اطراف آن اجرای بعضی کارهای بیرون از لایحه با شکل و اسلوب زیبای معماری و شهرسازی به انجام رسانیده شدند. به سروزیر مملکت قاهر расулзода اطلاع دادند که در برابر بازی فوتبال نورسان و جوانان همچنین می توانند با ورزش سبک مشغول شوند، زیرا در نزد میدانچه فوتبال دستگاه و تجهیزات ضروری برای مشغولیت همروزه ورزشی و آب و تاب بدن نصب گردیده است. میدانچه مذکور با تمام تجهیزات ضروری مجهز گردانیده شده، همزمان در آن برای استراحت ساکنان جای نشست‌ها پیش بینی گردیده است. باید قید نمود که میدانچه ورزشی در دایره نقشه چهاربینی‌ها با افتخار 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان مورد بهره برداری قرار گرفت. همچنین در نقشه است که با تشبث پرزیدنت فدراسیای جودوی تاجیکستان در محله خطلان شهر باختر یک مجموعه ورزشی ساخته مورد استفاده قرار داده می شود. بعد از به استفاده دادن میدانچه ورزشی سروزیر مملکت قاهر расулзода در کوچه کیهانآوردان شهر باختر از مرکز سودا و خدمترسانی فردوسی دیدن نمود. مساحت عمومی مرکز سودا 256 متر مربع بوده. آن با طرح معاصر و اسلوب خاص معماری با آمیزش نقش و نگار ملی بنیاد یافته. در آن فروش محصولات گوناگون از قبیل لوازمات روزگار، خوراک، محصولات گوشتی و شیری، خورش‌ها، نوشاکی و شیرینی‌ها به راه مانده شده است. برابر با استفاده دادن انشاءات مذکور 15 نفر ساکنان محلی در 3 بس با جای کار دائمی تامین گردیدند که اکثر آنها بانوان میباشند. در مرکز سودا تمام طلبات و معیارها رعایت شده، تمام محصولات به فروش گذاشته شده مستقیما وارد کرده می شود. این امکان می‌دهد که ارزش این محصولات نسبت به بازار
то 10% арзон пешкаши мизоҷон гардонида шавад. Бо ифтитоҳи маркази савдо ва хизматрасонӣ дар баробари таъмини 15 нафар аз сокинони шаҳр бо ҷойи кори доимӣ ҳамзамон имкон фароҳам гардид ки аҳолӣ маводи мавриди ниёзи аввалро аз ин маркази хизматрасонӣ харидорӣ намоянд. тибқи нақша дар тахонаи ин маркази хизматрасонӣ оянда корхонаи коркарди маҳсулоти қаннодӣ низ ба роҳ монда мешавад. сарвазири мамлакат зимни шиносоӣ бо имконоти фароҳамгардидаи маркази савдо ва хизматрасонии фирдавсӣ ба масъулин таъкид доштанд ки маҳз бо дастгирӣ ва пуштибонии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Хатлон корҳои ободониву созандагӣ авҷи тоза гирифта силсилаи иншооти таъиноти гуногун бунёд карда мешавад ки ҳадаф фароҳам овардани шароити арзандаи зиндагонӣ ба ҳар сокини кишвар мебошад. маврид ба таъкид аст ки саҳни бинои маркази хизматрасонӣ пурра сафулакпӯш гардида гирду атрофи он бо гулҳои мавсимӣ ва дарахтони ороишӣ оро дода шуда дар баробари ин намои берунаи биноро зиёда аз 710 чароғакҳои ранга зебу зиннат доданд ки барои истироҳату фароғати сокинон мусоид мебошад. баъд аз ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода шоми имрӯз дар тантанаҳои бошукӯҳи ҷашнӣ ба ифтихори 33-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар маҷмӯаи варзишии донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав баргузор гардид иштирок ва суханронӣ намуданд. сарвазири мамлакат зикр доштанд ки истиқлолият ва озодӣ оғози марҳилаи сифатан нави таърихӣ гардид ва мо дар зарфи 33 сол бо шарофати заҳмати софдилонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мардуми шарифи Тоҷикистон дар роҳи таъмини рушди сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангии мамлакат ба натиҷаҳои намоён ноил гаштем. барномаи театркунонидашудаи ҷашнӣ иборат аз суруду таронаҳо ва саҳнаҳои ҷолиби тараннумкунандаи арзишҳои волои миллӣ дар замони 33 соли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон манзури ҳозирин гардонида шуд ки хеле ҷолибу диданӣ буд. бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва татбиқи сиёсати созандаи ҳукумати мамлакат дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар иншооти таъиноти гуногун сохта мавриди истифода қарор дода мешаванд. дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи ашти вилояти Суғд як қатор иншооти таъиноташон гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ашт дар ҷамоати деҳоти ифтихор бо иштироки ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои иқтисодӣ, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва ноҳияи Ашт 11 километр роҳҳои маҳаллӣ ки бо саҳми соҳибкорон ва сокинони ҷамоат мунфарш гардидааст ба истифода дода шуд. дар доираи чунин иқдомҳои созанда ба ифтихори ҷашни истиқлоли давлатӣ дар деҳаи Қурқудуқ 6 километр ва дар деҳаи Янгиқишлоқ 5 километр роҳҳои маҳаллӣ бо маблағи зиёда аз 5 миллион сомонӣ мунфарш гардида дигар корҳои ободонӣ вусъат дорад. паҳнои роҳ 5 метр буда он бо сифати баланд ва иҷрои талаботи зарурии роҳсозӣ ба истифода дода шудааст. асфалт ва техникаи роҳсозӣ аз ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди фурсати шаҳри Хуҷанд ҷалб гардида сохтмони роҳ дар муҳлати муқаррар гардида ба анҷом расонида шуд. тибқи иттилоъ дар ноҳияи Ашт то имрӯз ҳудуди зиёда аз 110 километр роҳҳои маҳаллӣ бо саҳми соҳибкорон мунфарш гардидааст. мардуми сарбаланди ҷамоати деҳоти ифтихор хусусан деҳаи Қирқудуқ ва Янгиқишлоқ иқдоми ободкорию созандагӣ дастгирӣ намуда бахшида ба 33-солаги истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ба масофаи амаки дар 11 километри кӯчаҳои дохили деҳаро ба пуррагӣ асфалтпӯш намуда ва номои зохирии деҳаҳоро ободу зебо менамоем. мо дар оянда ҳамин гуна иқдомҳои некро идома медиҳем ва деҳа ва ҷамоат ва ноҳияи худро ободу зебо мегардонем. сокинони ҷамоати деҳоти ифтихори ноҳияи Ашт бо мақсади анҷом додани корҳои созандагиву ободонӣ ба таври ҳашари дастҷамъӣ барои 237 хоҷагӣ аз масофаи 6 километр хати оби нӯшокӣ кашида онро бо усули муосир ба маблағи 600 000 сомонӣ анҷом медиҳанд. қубурҳои обкашонӣ пурра зери замин ва дигар таҷҳизоти зарурӣ васлу насб гардидааст.
ҳамзамон бо саҳми шахсони саховатпеша ба маблағи зиёда аз 500 000 сомонӣ майдони варзишии ҳудуди ҷамоати мазкур пурра навсозӣ шуда дар он шароити хуб барои машғул шудан ба варзиши намуди футбол ва гузарондани мусобиқаҳо аз рӯи ин намуди варзиш фароҳам оварда мешавад. дар майдони варзишӣ бинои дуошона бунёд гардида дар ошёнаи якум ҷой барои либосивазкунӣ, ҳаммом, утоқи кории мураббиён ва дар ошёнаи дуюм нишастгоҳ ба тарзи муосир ба истифода дода мешаванд. таъкид гардид ки саҳмгузорӣ дар ободии ватан қарзи шаҳрвандӣ ва нишони ватандорӣ буда ба беҳтар гардидани сатҳи зиндагӣ ва шароити рӯзгори сокинон замина мегузорад. дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ашт дар деҳаи Долонаи ҷамоати деҳоти Меҳробод бунгоҳи тиббии Долона ба истифода дода шуд. дар маросими ифтитоҳи бунгоҳи тиббӣ ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масоили иқтисодӣ ва дигар намояндагони мақомоти дахлдори соҳавӣ иштирок намуданд. иттилоъ дода шуд ки бинои бунгоҳи тиббӣ бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир аз ҷониби соҳибкор Абдулҳамид Ҷураев ва аҳли оилааш ба маблағи 1 миллиону 300 000 сомонӣ сохта шуда бо таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. оиламо, фарзандомо ҳамин бунгоҳи тиббия сохтем. ин ба маблағ қариб 1 миллион зиёдтар мо худам сарф кардем. оила мукатабати вазорати тандуристӣ қариб 300 000 ҷудо кардан. раҳмат муҳтарам президент доим соҳибкорона дастгирӣ мекунанд. нақша дорем ки ба оиламо бо якта мактаби миёнаи созем бо қишлоқма дуруздароз аз сараш то қариб 7 километр. ҳамин бачаҳо ёш мебиёнд 1 сол 1 синф 2 синфо 2 километр 3 километр мактаб мебиёнд. барои ҳамин сабук шавад гуфта масоати бино 450 метри мураббаъро дар бар гирифта аз таҳхона ва 2 ошёна иборат мебошад. таҳхона дорои ҳуҷраҳои офиятбахшӣ буда дар ошёнаи якум ҳуҷраҳои хатна, доругузаронӣ, ҳамшираи оилавӣ ва шӯъбаи таваллуд ҷой дода шудааст. ошёнаи дуввум бошад 4 ҳуҷраи табобатӣ аз ҷумла занона, мардона ва кӯдаконаро дар бар мегирад. ёдовар мешавем ки то ин дам сокинон аз нарасидани шӯъбаи таваллуд ва хизматрасонии момодоя танқисӣ доштанд. бо фароҳам омадани шароити мусоид ин мушкилии сокинон бартараф гардид. айни замон дар бунгоҳ 5 нафар коргар, 1 табиби оилавӣ, 2 ҳамшираи оилавӣ, момодоя ва оростакор фаъолияти худро ҷиҳати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии деҳа ба роҳ мондаанд. ҳамчунин барои боз ҳам хубтар ба роҳ мондани хизматрасониҳо масъулин ният доранд мутахассисонро дар самтҳои гуногуни фаъолияти тиббӣ ба кор ҷалб намоянд. имрӯз хурсандист ки барои ободии диёр бо сарвари пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба ҷашн гирифтани 33-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи соҳибкори ватанӣ як хонаи саломатии замонавӣ ба таври олӣ сохта ба истифода дода шуд. деҳа аз маркази ноҳия 50-60 километр дур ҷой гирифтааст. бинобар ин ин одам кӯшиш карданд ки барои осон кардани шароитҳои аҳолии мардум ҳиссагузорӣ кунанд. шароити имрӯзаи бунгоҳ ба таври замонавӣ сохта шудааст. ҷиҳати хизматрасонии сатҳи баланди тиббӣ ба аҳолӣ ки 3500 нафарро дар бар мегирад аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба бунгоҳи тиббӣ як қатор таҷҳизоти наву замонавӣ ҳамчун тӯҳфа дар арафаи ҷашни истиқлолияти давлатӣ тақдим гардид. соҳаи иҷтимоӣ ба хусус сиҳатии аҳолӣ зери таваҷҷӯҳи ҳамешагии роҳбарияти олии мамлакат қарор дорад ва пайваста ҷиҳати рушди ин соҳа тадбирҳои саривақтию муассир андешида мешавад. ба истифода додани ин муассисаи кӯмаки аввалия барои беҳтар намудани шароити хизматрасонии тиббӣ дар деҳот мусоидат намуда имкон фароҳам менамояд ки ҳифзи сиҳатии аҳолӣ тақвият дода шуда сокинони деҳот бо хизматрасонии босифати тиббӣ таъмин бошанд. аз файзи истиқлоли давлатӣ ва татбиқи сиёсати боровару муваффақи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Тоҷикистон ба кишвари рӯ ба рушд табдил ёфт ва дар арсаи байналмилалӣ чун давлати ташаббускор муаррифӣ гардид. бахшида ба ин санаи муҳими таърихӣ дар саросари мамлакат чорабиниҳои гуногуни ҷашнӣ баргузор гардид.
از جریان برگزاری تنتنه‌های جشن استقلال دولتی همکاران ما گزارش می‌دهند. شام امروز در میدان شرشرای پایتخت به افتخار جشن بزرگ ملی 33 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان برنامه با شکوه رنگین هنری عبارت از سرود و موسیقی که ترنمگر استقلال و آزادی و صلح و ثبات سرتاسری در مملکت را افاده میکرد پیشکش ساکنان و مهمانان پایتخت گردانیده شد. ساکنان ناحیه اسماعیل سامانی شهر دوشنبه با شکرگزاری از فضای صلح و ثبات مملکت این جشن ملی را تجلیل نمودند. امسال مردم شرفمند و تمدنساز تاجیک 33 سالگی استقلال دولتی را با دستاوردهای ارزنده تجلیل می‌نمایند. باید تاکید نمود که ساکنان پایتخت سالهای آخر با جانبداری از سیاست سازنده پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به دستاوردهای ارزنده نائل گردیدند. استقلال دولتی تاجیکستان را به جهان و جهان را با تاجیکستان نزدیک گردانید و سیاست درهای باز باعث بالوروی بی‌سابقه نفوذ و آبروی تاجیکستان در بین جامعه بین المللی گردید. محض تطبیق چنین سیاست دوربینانه با زحمت و تلاش‌های شبانه روزی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به فراگیر و مستحکم گردیدن رابطه‌های تاجیکستان با همه دولت‌های جهان به خصوص کشورهای منطقه مساعدت نمود. ساکنان سربلند ناحیه دروازی ولایت مختار کوهستان بدخشان 33مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان را با روحیه پر از فرح و شادمانی و شکرگزاری از فضای صلح و ثبات استقبال نموده در برابر چاره‌بینی‌های فرهنگی و فراغتی و ورزشی همزمان جهت باز هم آباد و زیبا و بهتر و خوبتر گردانیدن شرایط کار و روزگارشان انشاءات گوناگون تعیین را مورد استفاده قرار می‌دهند. در عرفه این جشن پر افتخار ملی در دایره نقشه چرابین‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه جهت سزاوار پیشواز گرفتن 33مین سالگرد استقلال ملی در دهه خونبی ولی از طرف صاحبکار وطنی یک حمام مجهز با تمام شرایط‌های نو و زمانوی برای ساکنان مورد بهره برداری قرار داده شد. حمام دارای آشخانه زمانوی بوده، هر نفر میتواند خوراک دلخواهش را آماده نموده تناول نماید. همچنین در اینجا توابت با راه گیاهدرمانی از گیاه‌های محلی برآمده شده برای مشتریان طریق رایگان پیشنهاد کرده می‌شود. این بنا از دو آشخانه عبارت بوده. در قبط یکم حمام و آشخانه جایگیر بوده. در قبط دوم رخت خواب برای 6 نفر با تمام شرایط‌ها مهیا گردیده است. ساکنان و صاحبکاران ناحیه درواز همساله به خاطر سزاوار پیشواز گرفتن استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان اقدام‌های سازنده و بنیادکاری را عملی نموده بدین منوال در آباد و زیبا گرداندن یک گوشه دیار سهم ارزنده خویش را می‌گذارند. رهبریت ولایت مختار کوهستان بدخشان پیشرفت و شکوفایی و رشد و نموی ناحیه دروازه را به دستگیری و توجه به واسطه رهبر دولت مربوط دانسته این همه آبادکاری و سازندگی را ثمره دوران صاحب استقلالی و همدلی و همبستگی ساکنان این ناحیه ارزیابی نمودند. همین فضای صلح و ثبات و آسایشگی مردم است که امروز ساکنان ناحیه درواز حرف شکرانه بر لب داشته جانبدار سیاست پیشگرفته پیشوای معظم ملت میباشند. имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори кишварамон тантанаҳои идона бахшида ба ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатӣ идома дошта мардуми саодатёри тоҷикистон ҷашни фархундаи ватанро бо дастовардҳои бузурги меҳнатӣ ифтитоҳи иншооти гуногуни хизматрасонӣ ва ифтихору сарфарозӣ аз хуррамиҳои зиндагӣ таҷлил намуданд. дар доираи чорабиниҳои ҷашнӣ бо иштироки дастаҷамъонаи сокинони ноҳияи данғара чорабинии пуршукӯҳи фарҳангӣ баргузор гардид ки дар он аҳли ҷамъачигӣ бо дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии хеш барномаи рангини фарҳангиро пешкаши сокинону меҳмонон гардониданд. масъулин зимни баромад ва табрикоти худ таъкид доштанд ки дар тӯли 33 соли истиқлолияти давлатӣ сокинони мамлакат аз ҷумла мардуми ноҳияи данғара ба дастовардҳои куллӣ муваффақ гардиданд ва ноҳия симою тарҳи тоза ба худ гирифт. дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар ноҳия корхонаҳои нави саноатӣ роҳ ва иншооти гуногуни иҷтимоӣ бунёд шуда сатҳи зиндагии мардум ба маротиб беҳтар гардид. ҳамзамон гуфта шуд ки бунёдкориҳо минбаъд низ идома ёфта мардум зери роҳбарии пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои шукуфоии тоҷикистони соҳибистиқлол талош меварзанд. дар идома як зумра кормандону мутахассисони соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ сокинону соҳибкорони маҳаллӣ ки бо фаъолияти назаррасу самарабахши худ дар рушди ноҳия татбиқи барномаҳои давлатӣ ҳиссагузорӣ дар раванди корҳои созандагиву ободонӣ бахшида ба ҷашни 33-солагии истиқлолияти давлатӣ саҳми назаррас доранд бо сипосномаву ифтихорномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи данғара сарфароз гардонида шуданд. тибқи натиҷагирӣ аз иҷроиши барномаи мушаххаси созандагӣ гуфта шуд
ки баробари маблағҳои буҷавӣ ҳамзамон бо таваҷҷӯҳу самтгузории бевоситаи сокинону соҳибкорони маҳаллӣ дар ҳама ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳия даҳҳо иншооти гуногуни барои рӯзгори ҳаррӯзаи сокинон зарурӣ бунёд гардида дар маҷмӯъ ҳама бандҳои нақшачорабиниҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ таъмин гардида истодааст. дар идомаи ҷамъомади тантанавӣ ҷиҳати истироҳату фароғати сокинону меҳмонон бо иштироки санъаткорон барномаи пурмуҳтавои фарҳангӣ ки аз тараннуми дастовардҳои истиқлол ҳифзу гиромидошти арзишҳои милливу давлатдорӣ иборат буд пешниҳоди ҳамагон гардонида шуд. дар шаҳри норак ба ифтихор аз ҷашни 33-солагии истиқлолияти давлатӣ бо иштироки доираи васеи сокинон кормандони касбу кори гуногун чорабинии хотирмон доиру баргузор гардид. сараввал нозу неъматҳо ва маҳсулоти корхонаю офаридаҳо ва маҳсули dastoни сокинони шаҳр ки бо суботи ҷомеа ва соҳибистиқлолии мамлакат ба даст омаданд пешниҳоди меҳмонон ва иштирокчиёни чорабинӣ гардонида шуд. дар шаҳри норак дар доираи тадбирҳои созандагию ободонӣ ба истиқбол аз ҷашни 33-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ду ҷамоати деҳот ва маркази шаҳр бо мақсади амалӣ намудани ҳадафҳои созандагии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон як зумра иншооти нав ки бо саҳми мардони саховатманди диёр бунёд гардиданд мавриди истифода қарор дода шуд ки ин ҳама дастовардҳо бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ба даст омаданд. дар чорабинии тантанавӣ ба як зумра шахсон кормандони касбу кори гуногуни шаҳр ки дар пешбурди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии ҷомеа ва дар ғанӣ гардонидани дастовардҳои соҳибистиқлолии ватан саҳми арзанда гузоштанд бо мукофотҳои давлатӣ ордену медал ифтихорнома ва сипоснома супорида шуд. чорабинии сокинони шаҳри норак ки пур аз ғановати фарҳангӣ ва барномаи хотирмони идона иборат буд шаҳодат аз он медиҳад ки сабаби иstiqlolро аҳли ҷомеаи ин шаҳри нурофарон хуб дарк намуда оянда низ баҳри боз ҳам гулгулшукуфоии мамлакат саҳми бориз мегузоранд. дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи кӯлоби вилояти хатлон низ тантанаҳои идона ба истиқболи ҷашни 33-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо ташкили чорабиниҳои гуногун таҷлил карда шуд. сокинони шаҳраку ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи восеъ бо шукргузорӣ аз давлати соҳибистиқлол ваҳдати миллӣ раванди босуботи маъракаи бунёдкорию созандагӣ ин санаи таърихиро хушу хотирмон дар сатҳи баланд ҷашн гирифтанд. дар тадбири идона ки ба муносибати солгарди истиқлолияти давлатӣ дар боғи марказии ноҳия доид гардид маҳсули заҳмати деҳқонони ҷамоатҳои деҳот дастовардҳои илмию эҷодӣ фарҳангӣ ва варзишии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ихтирооту навоварии муҳассилини муассисаҳои таълимӣ инчунин дастовардҳои ташкилоту муассиса ва коргоҳу корхонаҳои саноатии ноҳия ба намоиш гузошта шуданд. дар ҷамъомади тантанавӣ зикр шуд ки истиқлоли миллӣ рамзи соҳибдавлатӣ ва ватандории миллати сарбаланду мутамаддини тоҷик мебошад. он нишонаи ҳуввият ва озодӣ ифтихор ва номус рамзи саодат ва бақои миллат соҳибихтиёрию соҳибдавлатии тоҷикон аст. пешравиҳои рӯзафзуни ноҳияи восеъ низ самараи пойдории истиқлоли давлатӣ ва натиҷаи азму талош ва ҳидоятҳои раҳнамусози бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон арзёбӣ карда шуд. бо дар назардошти хизматҳои шоиста самгузорӣ дар татбиқи сиёсати созандаву бунёдкоронаи давлату ҳукумати мамлакат иҷрои вазифаҳои муҳими давлатӣ ва иштироки фаъол намудан дар ҳама гуна чорабиниҳои сиёсию фарҳангӣ дар вазъияти тантанавии чорабинӣ ба сартабиби беморхонаи марказии ноҳия мукофоти давлатӣ аз номи пешвои миллат ва ба як зумра соҳибкорону кормандони касбу кори гуногун ифтихорнома ва тӯҳфаҳои арзишманд супорида шуд. барномаи рангини омода намудаи аҳли ҳунармандони шинохтаи кишвар ки тараннумгари истиқлолу озодӣ дӯст доштани меҳан ва ватану тоҷикистон ки пешниҳоди иштирокчиён гардонида шуд ба чорабинӣ ҳусну таровати тоза бахшид. сокинони сарбаланди ноҳияи мир саид алии ҳамадонӣ ин ҷашни бузурги миллиро бо ифтитоҳи як бинои дуошёна дар назди муассисаи таълимии рақами 19 ба номи саидзода ҳамроҳ истиқбол гирифтанд. иттилоъ дода шуд ки бино аз толори васеъи варзишӣ барои тамрини намудҳои гуногуни варзиш, толори маҷлисгоҳ барои 150 ҷойи нишаст ва як ошхонаи муҷаҳҳаз бо муосиртарин шароит иборат мебошад. дар рафти ба истифодадиҳии бино намояндагони вазорати маориф ва илм ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ширкат намуданд. бинои навбунёд бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати маориф ва илм бо риояи талаботи меъморӣ сохта шуда беҳтарин тӯҳфаи роҳбари давлат ба сокинони деҳоти чӯбеки ноҳия дар арафаи таҷлили 33-юмин солгарди истиқлоли давлатӣ
давлатӣ унвон карда шуд. қисмати тантанавии чорабинӣ ба муносибати ин ҷашни шоистаи миллат дар толори филармонияи мардумӣ ба номи Одина Ҳошимови ноҳия баргузор гардид ки дар он намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва ноҳияи Ҳамадонӣ иштирок намуданд. зимнан гуфта шуд боиси ифтихору сарфарозии сокинони ноҳияи Ҳамадонӣ аст ки дар арафаи таҷлили ҷашни 33-мин солгарди истиқлоли давлатӣ меҳмони олимақом пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин диёр ташриф оварда 12 иншооти таъйиноти гуногун ба истифода дода шуданд. Ин рӯйдоди фараҳбахш ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ, рушди иқтисоду иҷтимоӣ, беҳ гардидани инфраструктури ноҳия ва дар маҷмӯъ ба баланд гардидани сатҳи некуҳаволии сокинони заҳматқарини ноҳия боис гардид. Саҳми сокинону соҳибкорони маҳаллӣ ва шумораи зиёди кормандони ташкилоту муассисаҳои ноҳия дар ҳашарҳои дастаҷамона, бунёду навсозии роҳу пул, иншооти соҳаҳои саноату иҷтимоӣ, рушду пешрафти самтҳои мухталифи ноҳия ва анҷоми ҳама гуна корҳои ободонию созандагӣ дар доираи истиқболи сазовур аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бориз арзёбӣ шуд. Бо ин дар назар дошт, чанде аз соҳибкорону афроди ватандӯст ва кормандони шуъбаву бахшҳои тобеи ноҳия бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ сарфароз гардиданд. Сарҷамию иттиҳодӣ ва ба ҳамоии сокинони шарафманди ноҳияи Ҳамадонӣ дар боғи марказии ноҳия бо ташкили намоишгоҳи дастовардҳои самтҳои мухталифи ноҳия ки таи солҳои соҳибистиқлолӣ ба даст омаданд, аз шодию фараҳи онҳо гувоҳӣ медод. Ташкили намоишгоҳи сатҳи баланд ки дар он маҳсули ҳунари сокинони заҳматқарин, дастовардҳои толибилмуну омӯзгорон ва корхонаҳои саноатии ноҳия пешниҳод гардида буд, бевосита аз баракати истиқлол ва расидан ба комёбиҳои назараси кулли сокинони ин гӯшаи диёрро шаҳодат медод. Барномаи фарҳангии омоданамудаи ҳунармандони ноҳия ки саропо васфу ситоиши истиқлолу озодӣ менамуд, ба чорабинии идона шукӯҳи тоза бахшид. сокинони сарбаланду меҳнатдӯсти ноҳияи Ёвон ҷашни 33-мин солгарди истиқлолияти давлатиро бо омодагии ҳамаҷониба, анҷоми иқдомҳои созандаву тозакориҳо ва ифтитоҳи иншооти гуногуни иҷтимоиву хизматрасонӣ ва чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ, фароғатӣ ва варзишӣ истиқбол намуданд. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи ба номи Алишер Навоии деҳоти Ҳаёти Нав, сокинону соҳибкорони маҳаллӣ ба мумфаршкунии роҳҳои мошингарди сатҳи маҳаллӣ оғоз бахшида иброз доштанд ки бо тариқи ҳиссагузории дастаҷамъона наздик ба 30 километр роҳҳои ҳудуди деҳотро ба пуррагӣ аз навсозӣ менамоянд. қобили зикр аст ки дар тантанаҳои истиқлоли ватан як гурӯҳ меҳмонон аз ҷумҳурии Беларусия ба ноҳияи Ёвон ташриф оварда дар чорабиниҳои идона ширкат намуданд. меҳмонон аз якчанд корхонаҳои саноатии ноҳия дидан карда ба амолу маҳсулоти истеҳсол гардида баҳои баланд дода барои таҳкими ҳамкориҳои минбаъда изҳори ҳавасмандӣ намуданд. меҳмонон аз намоишгоҳи идона ки аз пешниҳоди ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва дигар дастоварди соҳаҳои мухталифи ноҳия иборат буд, дидан карда бори дигар аз таъриху тамаддун ва урфу одати миллати тоҷик шиносоӣ пайдо намуданд. дар идома бо иштироки масъулин, меҳмонон, фаъолон ва сокинони касбу кори гуногун дар назди қасри фарҳанги ноҳия чорабинии тантанавӣ бахшида ба ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатӣ баргузор гардид. дар оғоз масъулини ноҳия, намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти Хатлон ва дигар меҳмонон оид ба дастовардҳои даврони истиқлоли давлатӣ ва рушди кишвар бо мисолҳои мушаххас ибрози андеша намуда ёдовар гардиданд ки маҳз бо талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сол аз сол ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ дар кишвар мустаҳкаму қавӣ гардида, мақому манзалати Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ба маротиб боло рафта истодааст. маҳз пойдории истиқлоли давлатӣ, сулҳу осоиштагӣ боиси рушду пешрафти тамоми самту соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат бахусус ноҳияи Ёвон гардида, сокинон бо дастуру ҳидоятҳои ояндасози роҳбари давлат ва меҳнати ҳалоли худ ба зиндагии шоиста ноил гардида истодаанд. маҳз бо татбиқи барномаҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ҳама ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия садҳои иншооти гуногуни маъмурӣ, соҳаҳои маорифу тандурустӣ, савдову хизматрасонӣ ва варзишӣ бо саҳми сокинону соҳибкорони маҳаллӣ сохта мавриди истифода қарор дода шудааст ки ин раванд дар баробари таъмини сокинон бо ҷои корӣ ҳамзамон барои беҳтар гардидани шароити инфрасохтори маҳал мусоидат намуда истодааст.
дар вазъияти муносиб даҳҳо нафар собиқадорону пешсафони соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи ноҳия ки бо кору пайкори худ дар тарбияи насли наврас, солимии ҷомеа, арсаи кишоварзӣ, савдову хизматрасонӣ ва татбиқи барномаҳои давлатӣ ҳиссаи муносиб гузоштаанд, бо сипосномаву ифтихорномаҳо қадршиносӣ гардиданд. иброз гардид ки дар баробари дигар пешрафту дастовардҳо беҳтар намудани сатҳи зиндагии сокинон ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар мадди назари ҳамарӯзаи роҳбарияти олии мамлакат қарор дошта, раванди беҳтарсозии шароити иҷтимоии ҷомеа бо дар назардошти захираву имкониятҳои мавҷуда бо маром идома дорад. барномаи фарҳангии ҳунармандони ноҳия ва дигар санъаткорони шинохта ки иборат аз шеъру сурудҳои тараннумгари ватан, модар, истиқлолият, пойдории сулҳу зиндагии осоиштаи сокинон ва зебогиҳои диёри азизамон буд, хотири ҳамагонро болида гардонид. воқеан ҳам истиқлолият барои мо рамзи олии ватану ватандорӣ, бузургтарин неъмати давлатсозиву давлатдории мустақил, кору пайкори пайгиронаи созандагӣ, азму талошҳои фидокоронаи расидан ба истиқлолияти сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангиро омӯзонида, меъёрҳои ҷомеаи шаҳрвандиро таҳким бахшид, ҳаёти озодонаи ҳар фард ва олитарин дараҷаи бахту саодати воқеии миллатро таъмин намуд. дар доираи баргузории чорабиниҳо ба муносибати ҷашни 33-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри Тус, чорабиниҳои гуногуни илмӣ, адабӣ ва фарҳангӣ фароғатӣ ва варзишӣ бо иштироки доираи васеи сокинон баргузор гардид. сараввал дар маркази ноҳия майдончаи варзишӣ бозии футбол мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. иншооти нави варзишӣ бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ бунёд гардида, барои ҷалби бештари сокинон бахусус ҷавонону наврасон ба варзиш ва баргузории мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ мусоидат менамояд. дар маркази ноҳия ки ҷашнгоҳи асосии тантанаҳои идона бахшида ба ҷашни солгарди навбатии истиқлоли меҳан буд, хурду бузурги ноҳияи шаҳри Тус бо рӯҳияи болидаву ифтихори баланди ватандорӣ ва масъулияту самимияти хос нисбат ба ин арзиши муҳими давлатдорӣ ба ҳам омада, зери ливои парафшони Тоҷикистони соҳибистиқлол ва фазои софу фараҳу шодмонӣ якдигарро таҳният гуфтаву хушҳолӣ мекарданд. дар гузашти ҷашнии сокинони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, кормандони ташкилоту муассисаҳо ва ҷавонону наврасон бо бардоштани парчами давлатӣ ва намунаи дастоварду маҳсули истеҳсоливу эҷодии худ фаъолона ширкат намуданд, ки он аз раванди босуботи рушди ноҳия ва тадриҷан беҳтару хубтар гардидани шароити кору рӯзгори сокинон шаҳодат медод. давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат шаҳри Тус ба ноҳияи рушдкардаи кишвар табдил ёфта, сокинони меҳнатдӯсту соҳибтаҷрибааш дар ҳама самту соҳаҳо натиҷаҳои баланди истеҳсолиро соҳиб мебошанд. дар баробари рушди дигар бахшҳо дар ноҳия ба самти вусъати корҳои ободониву созандагӣ низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, аз ҳисоби маблағҳои бюҷетӣ, лоиҳаҳои сармоягузорӣ ва ҳиссаи арзандаи сокинону соҳибкорони ободгари ноҳия ҳамасола иншооти зиёди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ, бахусус маорифу тандурустӣ, истеҳсолӣ, фарҳангӣ, фароғатӣ, варзишӣ ва дигар иншооти таъминкунандаи шароити арзандаи кору рӯзгори сокинон сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. вобаста ба шароити мусоиди иқлим ва мавҷудияти заминҳои ҳосилхезу таъмини оби полезӣ, болоравии иқтисодиёти ноҳия, беҳтар шудани сатҳи зиндагии мардум аз ҳар ҷиҳат ба рушди соҳаи кишоварзӣ марбут мебошад. бо ин мақсад дар ноҳияи шаҳри Тус ба масъалаи рушди соҳаи кишоварзӣ диққати махсус зоҳир мегардад ва сокинону кишоварзон дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат ҳиссаи муносиб мегузоранд. дар ҷамъомади тантанавии масъулини ноҳия, намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон бо ёдоварӣ аз сулҳу субот, пешрафту тараққиёт, вусъати корҳои созандагиву бунёдкорӣ ва дар маҷмӯъ таъмини зиндагии шоистаи сокинони мамлакат иброз доштанд ки бо таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва заҳмату саҳмгузории сокинон дар ноҳияи шаҳри Тус сол аз сол иншооти гуногуни маъмуриву хизматрасонӣ бунёд гардида, марҳила ба марҳила рушди ҳама соҳаҳои хоҷагии халқи ноҳия таъмин гардида истодааст. гуфта шуд ки маҳз тавассути хизматҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сокинони мамлакат ба суботи сартосарӣ ва зиндагии осоиштаву шоиста ноил гардида, имрӯзҳо бо ҷонибдорӣ аз сиёсати давлату ҳукумати ҷумҳурӣ барои рушди мамлакат ҳиссагузорӣ менамоянд.
бахшида ба ҷашни 33-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон якчанд нафар фаъолони касбу кори гуногуни ноҳияи шаҳри Тус ки бо меҳнати софдилона дар арсаҳои гуногуни хоҷагии халқи ноҳия ҳиссаи муносиб гузоштаанд, бо сипоснома ва дигар тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри Тус қадршиносӣ гардиданд. барномаи мукаммали фарҳангӣ ки аз тараннуми ватан, истиқлолият, сулҳу оромӣ ва дигар арзишҳои милливу давлатдорӣ иборат буд, ба тантанаҳои идона шукӯҳи дигар зам намуд. ба ҳамин тартиб сокинони меҳнатқарини ноҳияи шаҳри Тус бо азму иродаи қавии ватандорӣ ва шукргузорӣ аз ваҳдату истиқлолият ва суботу осоиштагӣ камари ҳиммат баста баробари вусъат бахшидани корҳои саҳроӣ, ҳамчунин ба раванди босуботи корҳои ободониву созандагӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда азм доранд ки баҳри ноил гардидан ба дастовардҳои баландтари меҳнатӣ дар ҳама соҳаҳо устуворона фаъолият намоянд ва тавонанд ҷашни пурифтихори 35-умин солгарди истиқлоли давлатии меҳанро сазовору шоиста истиқбол бигиранд. сокинони шарафманди ноҳияи ҷайҳун 33-умин солгарди истиқлолияти давлатии кишварро бо меҳнати суботкорона корҳои ободониву созандагӣ, номуи дона бахшидани маркази шаҳраку деҳот ва дастовардҳои арзандаи меҳнатӣ истиқбол гирифтанд. тантанаҳои идона дар ноҳияи ҷайҳун бо ифтитоҳи иншооти навбунёди соҳаи маъриф оғоз гашт. бо иштироки намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, вазорати маъриф ва илми кишвар дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 воқеъ дар деҳаи айнии ҷамоати деҳоти 5 бинои иловагии таълимӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. иншооти мазкур аз 2 ошёна, 7 синфхона иборат буда бо мизу курсӣ ва таҷҳизоту лавозимоти зарурӣ пурра ҷиҳозонида шудааст. чунин бинои иловагии хуштарҳу замонавӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ноҳия низ ба истифода супурда шуд. тибқи иттилоъ дар ин муассиса қаблан аз норасоии ҷойи нишаст танқисӣ мекашиданд. бунёд гаштани бинои иловагии таълимӣ иборат аз 7 синфхона, 2 утоқи кории омӯзгорон ва муҷаҳҳаз гаштани синфхонаҳо бо таҷҳизоту лавозимоти зарурии таълимӣ на танҳо мушкили норасоии ҷойи нишастро бартараф сохт, балки боиси рӯҳбаланд гаштани аҳли мактабиён гардид. зикр гардид ки роҳбарияти ҳукумати кишвар ба хусус сарвари давлат пешвои муаззами миллат дар сиёсати худ рушди маорифро дар мадди аввал гузошта пайваста баҳри пешрафти ин соҳаи калидӣ тадбирҳои муҳимро амалӣ месозад. дар идомаи чорабиниҳои идона дар деҳаи навобуди ҷамоати деҳоти қумсангири ноҳияи ҷайҳун низ бинои нави таълимӣ иборат аз 2 ошёна, 7 синфхона, 2 утоқи корӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. иншооти мазкур бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, бунёди иҷтимоии маблағгузории тоҷикистон касса ҳазор қомат афрохта, мушкили сокинони ин деҳаи навбунёдро ки қаблан масофаи тӯлониро тай намуда ба деҳаҳои атроф барои таҳсил мерафтанд осон намуд. шодию нишоти сокинони деҳаи махдумқулии ҷамоати деҳоти истиқлолро дар ин рӯз ҳаду канор набуд. дар ин деҳоти дурдасти ноҳия низ бинои нави таълимӣ ба истифода супурда шуд. тибқи иттилоъ бинои мазкур бо дастгирии роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, вазорати маъриф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон бунёд гашта барои 450 хонанда пешбинӣ гардидааст. иншооти мазкур аз 6 синфхона, 1 утоқи корӣ ва 1 синфхонаи компютерӣ иборат буда бо харҷи 3 миллион сомонӣ қомат афрохтааст ва пурра бо мизу курсӣ, асбобу ашё, лавозимоти зарурӣ, компютерҳо ҷиҳозонида шудааст. дар ин рӯз роҳпаймоии идонаи сокинони меҳнатқарин шукӯҳу шаҳомати истиқболи шоиставу фархондаи истиқлолияти ватанро дар ноҳия таъмин намуд. заҳматкашони ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия, кормандони ташкилоту муассисаҳо, корхонаву идораҳо, омӯзгорону хонандагон бо шиёру навиштаҷоти тараннумгари истиқлолу озодӣ, рӯҳияи идона ва шукргузорӣ аз фазои амну осудаи кишвар аз даромадгоҳи ноҳия то макони баргузории ҷашни истиқлолияти давлатӣ варзишгоҳи марказии ноҳия раҳпаймоӣ намуданд. шодию фараҳ, ифтихор аз ватани соҳиби истиқлол, ваҳдату ягонагӣ дар чеҳраҳои хурду бузург ҳувайдо буд. ноҳияи ҷайҳун аз калонтарин ноҳияҳои аграрӣ дар миқёси вилоят ва кишвар маҳсуб меёбад. ҷашни 33-солагии истиқлолияти давлатии кишварро заҳматкашони ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия бо ба намоиш гузоштани маҳсули заҳмат, номҳои мухталифи зироати саноативу кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ, косибӣ, чӯбтарошӣ ва дигар дастовардҳо истиқбол гирифтанд. зикр гардид ки истиқлолият шараф, номус ва кафили шукуфоии давлату миллат аст. истиқлолияти давлатӣ ифтихор, иқтидор, ормон, ҳастӣ ва нодиртарин дороии миллат аст. истиқлолият
неъмати бебаҳо пурарзиш аст ки бо гузашти ҳазорсолаҳо дубора халқи тоҷикро муяссар гардид ва воситаи асосии рушду таҳкими пояҳои давлатдории навини тоҷикон гашт. ноҳияи ҷайҳун низ давоми солҳои истиқлолу озодӣ ба дастоварду комёбиҳои беназир ноил гардида мардуми заҳматқаринаш дар ҳама ҷабҳаҳо бо меҳнати суботкорона ва ҷаҳду талош дар рушду пешрафти ватан саҳмгузорӣ мекунанд. бунёди даҳҳо иншооти хизматрасониву маишӣ афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти гуногун аз тадбирҳои созандагиест ки пешрафти рушди иқтисодиву иҷтимоии ноҳияро таъмин мекунад. дар вазъияти хотирмон даҳҳо нафар пешсафони истеҳсолот бо сипосномаву ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои арзишманд қадршиносӣ шуданд. ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия барномаи ҷолиби фарҳангиро мураттаб аз суруду таронаҳои тараннумгари истиқлолу озодӣ пешниҳоди иштирокдорон намуданд. ифтитоҳи чанде аз иншооти гуногун таъиноти соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқ оғозбахши таҷлили ҷашни 33-юмин солгарди истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи дӯстӣ ба ҳисоб мерафт. нахуст дар ҷамоати шаҳраки 20-солагии истиқлолияти ноҳия мағозаи хӯрокворӣ ки бо саҳми соҳибкорон бунёд ёфтааст мавриди истифодаи умум қарор гирифт ки ин иқдом ҷиҳати беҳтар ба роҳ мондани сатҳи хизматрасонии иҷтимоии аҳолӣ мусоидат менамояд. ҳамзамон дар ин саҳнаи фархунда дар деҳаи кӯҳдомани ҷамоати мазкур бунгоҳи тиббӣ иборат аз 3 утоқи корӣ ва муҷаҳҳаз бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурии соҳа ба истифода дода шуд. ҳамчунин бунгоҳи тиббии деҳаи Асрор Раҷабов пас аз таҷдиду азнавсозӣ мавриди истифода қарор гирифт. дар ин рӯз дар маркази ноҳияи дӯстӣ бо иқдом ва маблағгузории соҳибкор Манучер Иброҳимзода бинои дуошиёна иборат аз мағозаи хӯрокворӣ, фурӯши молҳои саноатӣ, дорухона, дорухонаи бойторӣ, мағозаи деҳқон ва кушонаи ҳусн мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. бо ба истифода қарор додани ин маркази савдо ва хизматрасонӣ 12 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. сатҳу сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ тибқи талаботи замони муосир бо риояи талаботи савдо ва меъёрҳои стандарти давлатӣ ба роҳ монда шудааст. пеш аз оғози қисмати тантанавӣ дар саҳни қасри фарҳанги ноҳия наврасону ҷавонон варзишгарон бо пешниҳоди намудҳои гуногуни варзиш нишон додани ҳунару маҳорати варзишии худ хотири ҳамагонро болида гардониданд ва инчунин маҳсулоти дастии бонувони ҳунарманд дастовардҳои истеҳсолӣ ва маҳсули эҷодии муассисаҳои томактабӣ таҳсилоти иловагӣ маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳо гӯшаҳои китобҳои гуногун адабиётҳои бадеӣ ба намоиш гузошта шуд. сипас дар толори қасри фарҳанг қисмати тантанавии ҷамъомад бахшида ба 33-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки хизматчиёни давлатӣ, фаъолон, собиқадорони меҳнат, сарбозону афсарон, устодону толибилмон ва дигар қишрҳои ҷомеа баргузор шуд. дигар иштирокчиён истиқлолиятро волотарин ва арзишмандтарин дастовард дар тӯли таърих арзёбӣ дошта таъкид намуданд ки 33 соли соҳибистиқлолии давлат бо саъю талошҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷумҳурии Тоҷикистон ободу зебо гашта ҷаҳониён Тоҷикистонро ҳамчун давлати ташаббускор эътироф намуд. дар ин ҳамоиши тантанавӣ як гурӯҳи хизматчиёни давлатӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, фаъолон, ҷавонон бо ифтихорнома ва сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия барои хизматҳои арзанда, фаъолияти босамар ва саҳмгузорӣ дар пешрафту ободонии ин гӯшаи ватан қадршиносӣ гардиданд. дар охири ҷамъомади тантанавӣ аҳли ҳунару фарҳанги ноҳияи дӯстӣ бо барномаи мукаммали ҳунарӣ иборат аз ҳурудҳои ватандорӣ дар ситоиши Тоҷикистон, истиқлолият хотири аҳли нишастро болида гардониданд. дар доираи тантанаҳои ҷашни истиқлоли давлатӣ дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи ҷалолиддини балхӣ иншооти гуногуни маъмурӣ ва маишиву хизматрасонӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. бо назардошти талабот ба ҷои нишаст дар назди муассисаи таълимии рақами 62 бо саҳмгузории сокинону соҳибкорони маҳаллӣ синфхонаҳои иловагӣ сохта дар вазъияти муносиб мавриди истифода қарор дода шуд ки боиси хурсандии омӯзгорону хонандагон гардид. طبق اطلاع مسئولین همین گونه بنیاد بنا و صنفخانه‌های ایلاوگی در نزد دیگر مؤسسه‌های تعلیمی به جای نشست احتیاج داشته با سهم ساکنان ادامه داشته. همزمان مؤسسه‌های موجوده تعمیر و مجهز گردانیده شدند که امروز برای تامین روند ثمره‌بخش تعلیم و تربیت نسل نورس مساعدت کرده ایستادند. در ادامه کارهای آبادانی و سازندگی در جماعت دهات نوایی با سهم صاحبکار محلی سید اکبر رضایف مرکز خدمترسانی به استفاده داده شد که در آن 18 نفر ساکنان محل بخصوص زنان به جای کاری دائمی تامین گردیدند.
дар иншооти тозабунёд, маркази савдо, сартарошхона, кошонаи ҳусн ва сехи дузандагӣ ба фаъолият оғоз намуд ки ин иқдоми соҳибкор барои боз ҳам беҳтар гардидани сатҳи хизматрасонӣ дар деҳот мусоидат менамояд. дар деҳоти маданият сокинони маҳаллӣ тасмим гирифтанд ки муассисаи таълимиро ба пуррагӣ азнавсозӣ карда фаъолияти онро ба талаботи замон ҷавобгӯ гардонанд. бинои муассисаи мазкур аз 9 синфхона иборат буда дар он 450 нафар наврасон ба таҳсил фаро гирифта шуданд. дар ҷамоати шаҳраки гулистони ноҳия низ дар баробари таъмиру азнавсозии муассисаҳои соҳаи маорифу тандурустӣ ҳамзамон қасри фарҳанги деҳотӣ ки солиёни зиёд таъмирталаб буд با تشبوس مسئولین مقامات محلی و صاحبکاران از تعمیر خوشصفت برآورده شده در روزهای تجلیل از جشن 33مین سالگرد استقلال وطن مورد بهره برداری قرار داده شد. در این مؤسسه فرهنگی شرایط مناسب برای برگزاری همه گونه چاره‌بینی‌ها فراهم آورده شده است. بعد افتتاح انشاءات تعیینات خدمت‌رسانی‌شان گوناگون در ورزشگاه ناحیه با اشتراک دایره وسیع ساکنان و مهمانان چاره‌بینی با شکوه ادانه برگزار گردید. واقعا هم استقلالیت دولتی دستاورد بزرگ در تاریخ دولتداری تاجیکان بوده مفهوم ارزشمند و در نوبت خود کلید میباشد که نائل گردیدن به آن شرف بزرگ برای هر یک ملت است. استقلالیت دولتی به آن مساعدت نمود که رشد باثبات در کشور تامین گردد، سطح نیکواحوالی اهل جامعه بهتر و نتیجه های بزرگ در حیات سیاسی، اجتماعی و فرهنگی به دست آورده شود. ابراز گردید که دوام سالهای صاحب استقلالی مملکت در همه شهر و ناحیه‌ها بخصوص ناحیه جلال‌الدین بلخی کارهای آبادانی و سازندگی وسعت تازه کسب کرده صدها انشاءات گوناگون معماری، ساحه‌های معارف و تندرستی، فرهنگ، ورزش و تعمیر و ازنوسازی راه و پل‌های ماشین‌گذر مورد استفاده و بهره برداری قرار داده می‌شوند که برای باز هم بهتر و به طلبات زمان جوابگو گردانیدن شرایط کار و خدمت‌رسانی ساکنان مساعدت نمود ایستاده است. اطلاع داده شد که در روند کارهای آبادانی در جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه جلال‌الدین بلخی تا این مدت زیاده از 260 انشاءات ساحه‌های مختلف خواجگی خلق ناحیه مورد استفاده قرار داده شده است که همه این آبادانی و پیشرفت محض از استقلال و آزادی، وحدت ملی و عزم و اراده قوی و تنداری ساکنان گواهی می‌دهد. با انابت خدمت‌های شایان ساکنان کسب و کار گوناگون به مناسبت جشن 33مین سالگرد استقلال وطن یک قطار پیشصفان استحصالات که با فعالیت نظررس مهنتیشان در رشد بخش و ساحه‌های ناحیه سهم ارزنده دارند با سپاسنامه و افتخارنامه سرفراز گردانیده شدند. برنامه تئاتری کنانیده شده اهل فرهنگ و هنر ناحیه که سرشار از محبت وطنداری، استقلال و آزادی و دیگر ارزش‌های انسانی و وطنداری بود خاطر همگان را بالیده گردانید. در واقع استقلالیت، آزادی، صلح و ثبات سرتاسری کشور و دیگر ارزش‌های به دست آمده ما امکان فراهم آورد که ما مردم سربلند تاجیکستان اطراف سرور مملکت متحد شده مدت 33 سال اخیر با دستاوردهای زیاد و بی‌نظیر نائل گردیم. بیننده‌های عزیز، این بود نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار. با شما زندگی آباد و آسایش را تمنا داریم. سلامت باشید.